Ба даври дуюм роҳ ёфт. Акнун, дӯстони азиз, ҳоло ҷуфти дигар мебарояд. Инҷо дар вазни то 81 кило Ақназар Назаров дар даври аввал берақиб пирӯз шуд ва ин дуюмин нафарест, ки ба майдон мебарояд ва ҳоло рақибро интизор аст. Инҷа Мақсад Зодов. Ҳоло ин дуюм нафарест, ки, дӯстони азиз, бе рақобат тарки майдон мекунад. Акнун нафароне, ки тоза ба шабакаи футбол ва варзиш пайвастанд, ин чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо аст, дӯстони азиз, ки Элназа паҳлавонони 81 килоро ба майдон ворид мекунад. Назаров Ҳақназар ҳоло бе набард, ҳамчунин Зоидов Мақсад, ду паҳлавоне, ки бе набард ба давраҳои минбаъда роҳ ёфтанд. Ин аслан бояд иброз набуд, ки инҷо чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва мубориза миёни паҳлавонони 81 кило аст. Акнун, дӯстони азиз, нафароне, ки тоза ба шабакаи мо пайвастанд, ин чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо аст. Ин қасри бошукӯҳ, қасрест, ки қасри теннис ва намудҳои обӣ аст, дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст ва дирӯз дар вазни 66 кило паҳлавонон ба майдон баромаданд. Имрӯз бошад, паҳлавонони вазни 73, 81 ва 90 кило ба майдон мебароянд. Тоза нафароне, ки барои мо пайвастанд, шабакаи варзиш ва футболро тамошо кунед. Дар ин ҷо набардҳои бисёр ҳам ҷолиб ва ҷаззобро хоҳед дид. Ҳақназар Назаров дар дидори аввал берақобат ба майдон баромад ва ҳоло бошад, акнун бояд ҷуфти сеюм барояд. Дар ҷуфти сеюм дар ин ҷо Ҳамидҷон Сафаров, паҳлавон аз шаҳри Душанбе, бар муқобили Ҷамолиддин Саидаминов ба майдон бояд баронанд. Мунтазир ҳастанд. Дар ин ҷо каме таваққуф мешавад, мо мунтазир ҳастем. Ҳоло мунтазир ҳастем ва интизор ҳастем, ки паҳлавонон кай ба майдон ворид мешаванд. Ин аллакай сеюм ҷуфт аст, ки бе набард тарки майдон мекунанд. Аз чӣ бошад, ки паҳлавонон дар ин ҷо мунтазир ҳастанд. Акнун, дӯстони азиз, дар ин ҷо паҳлавонони то 81 кило. Яке Ҳамроз Раҷабов аст, паҳлавон аз вилояти Суғд аст, паҳлавонест, ки дар гӯштини самбо ҳунараш беҳамто аст. Ҳоло барои рақиб якчи доданд. Бар муқобили Муин Орипов мубориза мебарад. Ҳамроз Раҷабов гӯштини хуб мегирад дар самбо. Ман намедонам, то гӯштини ҷудо чӣ гуна маҳорати баландро нишон медиҳад, аммо дар таҳти роҳбарии Соҳибназар Ҳақназаров дар вилояти Суғд машқварзӣ мекунад ин паҳлавони 81 кило ва дар миқёси ҷаҳон хуб дурахшидааст дар гӯштини самбо. Ин вазни 81 кило аст. Нафароне, ки тоза ба шабакаи футбол пайвастанд ва шабакаи варзиш, чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо аст, ки рӯзи дуюм аст, ки паҳлавонони кишварро бо ҳам ҷамъ меорад. Ҳоло мубориза байни Ҳамроз Раҷабов. Бубинед, инҷо бисёр як усули зеборо мехоҳад, ки ба кор барад. Ҳамчунин Ҳамроз Раҷабов бар муқобили набардорад. Ҳанӯз ягон имтиёз ё афзалият миёни онҳо ба чашм намерасад. Фақат муборизаи баробар аст, қувваҳо баробар мубориза мебаранд. Ҳеҷ як натиҷаи миёни паҳлавонон ба чашм намерасад. Ҳақ Ҳамроз Раҷабов мехоҳад ҳуҷум кунад. Ба ҳайси довар, довари ҷавон аз шаҳри Душанбе Қурбоналӣ Носиров аст. Ҳоло Қурбоналӣ Носиров набарди Ҳамроз Раҷабов бо Орипов Муинро лаҳзае таваққуф кард ва як шидо Орипов ҳоло як қадам аз рақиб қафо меистад. Даст ба гиребони паҳлавонон ҳарду ҳам мубориза доранд. Инҷо паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида наъзае мехоҳад, ки рақибро дар корро дар замин анҷом диҳад ва мунтазир мешавем. Ҳамроз Раҷабов низ имконияти хуб дорад. Навбати дигар паҳлавонон муборизаи худро давом медиҳанд. Дӯстони азиз, акнун тоза нафароне ки инҷо набарди паҳлавононро тамошо доранд, мунтазир ҳастанд, ки дар инҷо Ҳамроз Раҷабов чӣ кореро анҷом дода метавонад, то ҳанӯз маълум нест. Фақат набарди паҳлавонон баробар қувваозмоӣ буд. Ҳоло Ҳамроз Раҷабов назди табиб аст. Дӯстони азиз, боз ёдрас мекунем нафароне ки тоза моро тамошо мекунанд, ин чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо аст. Дар вазни 81 кило 29 паҳлавон байни ҳам набард мекунанд. Дар вазни 90 кило 29 нафари дигар аст ва ин шумораи паҳлавонони дирӯза дар вазни 60 66 кило хеле зиёд буд. Акнун бошад, дубора Ҳамроз Раҷабов бармегардад ва набарди паҳлавонон идома мекунад. Ҳамроз Раҷабов бештар кӯшиш мекунад, ки рақибро дар инҷо шикаст диҳад, аммо то ҳанӯз барои Ҳамроз Раҷабов муяссар нашудааст барои шикасти рақиб. Фақат баробари қувваҳоро мебинем. Агар бо чунин шакл Ҳамроз Раҷабов гӯштин гирад, шояд барои ӯ дар давраҳои минбаъда низ мушкил афтад. Бояд ин паҳлавоне ки умеди мо аз ин паҳлавон хеле зиёд буд, набарди хуб нишон медод ва ҳунари зебои гӯштингириро нишон медод. Аслан дар гӯштини ҷудо, чӣ тавре ки боло қайд кардем, ҳама усулҳо таъчи вазн мегӯянд ё усулҳои росто нишондан ва баъдан тақсим мешавад. Теваза ин амалҳое ки тариқи даст анҷом мешавад, аши ваза тариқи пой ва коши ваза. Коши ваза ин усулҳои камарӣ ҳастанд. Хоб, Ҳамроз Раҷабов кадом усулро ба кор мебарад ҳоло? Ин аллакай шидо навбатӣ барои Орипов ва аввалин шидо барои Ҳамроз Раҷабов доданд. Барои гӯштин нагирифтанд. Бо чунин шакл гӯштин гирифтан он қадар аз рӯи ҳунари баланд нест. Ҳоло Ҳамроз Раҷабов, Орипов Муин, ин ду паҳлавоне ки зиёд байни ҳам набард доранд. Ҳеҷ натиҷа миёни онҳо ба чашм намерасад. Фақат баробари қувваҳоро мебинем. Акнун кор ба голден скор рафт. Дар голден скор низ инҷо ҳаракатҳои Орипов, ҳатто Орипов ҳам метавонад ки ҳисобро тағйир диҳад, чунки ин паҳлавон хуб аст дар муқобили рақиб гӯштин мегирад. Шояд шидои сеюм барои Орипов ба ҳамин ҷамъ бас кардад. Агар дар ҳолате ки шидои сеюмро барои ин паҳлавон нишон диҳам, пас ӯ тарки майдон хоҳад кард. Ба ин хотир довар кӯшиш мекунад, ки аз ин лаҳзаҳо Худдорӣ кунад ва барои гӯштин гирифтан, гӯштин гирифтани паҳлавонон саъю талош доранд. Дар ҳолати шилои сеюм нишон додан инҷо паҳлавон бо пироҳани кабуд Муин Орипов тарки майдон мекунад ва Ҳамроз Раҷабов ба қисматҳои минбаъда роҳ пайдо мекунад. Ҳамроз Раҷабов ёдрас мешавем, паҳлавони суғдӣ аст. Дӯстони азиз, ҳоло ҳолати такрорро мебинем, ки чӣ гуна дар ин ҷо Ҳамроз Раҷабов бар муқобили рақиб ҳунарашро қавитар кард ва аслан он гӯштине, ки аз Ҳамроз Раҷабов мо интизор будем, дар давраи аввал нишон дода нашуд. Шояд давраҳои минбаъда ҳунари худро нишон диҳад. Як паҳлавони умедбахши вазни то 73 кило, ки қаблан гӯштин мегирифт, Саид Мухтор Расулов, дар вазни 81 кило имсол гӯштин мегирад. Ин паҳлавон ҳоло дар давраи аввал озод аст. Қурбоналӣ Носир лаҳзаи рӯйнавор буд, довари марказӣ. Ҳоло ҷуфт иваз шуд. Акнун инҷо Раҳматулло Фарҳодов мебоист дар ин вазн баъд аз Саид Мухтор Расулов мебаромад. Ҳоло Ғафур Камолов ба фикрам ба майдон баромадааст, каме иштибоҳ шуд, саросимагӣ. Инҷо даъват карда мешавад Раҳматулло Фарҳодов, паҳлавони шаҳри Душанбе, бар муқобили Зиёуддин Файзов, ду паҳлавоне, ки дар вазни то 81 кило бояд гӯштин гиранд. Шояд намедонам барои чӣ бошад, ки саросимагӣ миёни ин паҳлавонон ба чашм мерасад, дар ҳоле ки бояд паҳлавон гӯш андозанд, мураббиён бояд ин корро содиқан анҷом диҳанд. Акнун Раҳматулло Фарҳодовро мо намебинем. Дар ин ҷо Зиёуддин Файзов ба майдон ворид шуданаш ҳам каме дар ин татами нофаҳмӣ миёни доварон ба воқеъ мепайвандад. Сардовар аст дар ин ҷо, бояд сардовар, доварон, масъулин дар ҳамчунин вазифаи асосии мураббиён бояд барои сари вақт сафарбар намудани паҳлавонон ба майдон бояд саҳмгузор бошанд. Раҳматулло Фарҳодов бо Зиёуддин Файзов пайдо нашуд. Аксаран паҳлавононе, ки ҳоло бубинед, гашта ё баргашта дар татами, билохира акнун довари марказ ҳам маҷбур шуд, ки тарки майдон кунад ва мунтазир мешавем. Қурбоналӣ Носиров ҳоло то омадани паҳлавонон мунтазир мешавад. Мо тамоми зӯру тавону талоши худро барои фароғати шумо сарф чӣ ки қурбон мекунем. 90 дақиқа дар назар кӯтоҳ, аммо дар амал ними умр бувад роҳ. Футбол, ҷаҳони варзиш бо ҳама навъу намудаш дар ҳоли рушд аст, аммо футбол варзиши пешгому маҳбуб боқӣ мемонад, зеро ҳикмати он аз сулҳу субот, эҳсоси пирӯзӣ ва қаҳрамонии сартосарӣ иборат аст. ТВ Футбол, нахуст телевизиони варзишӣ, ки дар замони соҳиби истиқлолии кишвар падид омада, ҷавҳари аслиашро футбол ташкил медиҳад, ҳама рӯза бо сифати тоза дар хизмати шумост. HD. Мо имрӯз бозии футболкорони муқтадири Гетиро намоиш медиҳем. То оянда шабакаҳои телевизионии дунё бозиҳои дастаҳои футболи моро харидор шаванд. Таҷрибаву замина барои фардои футболи тоҷик аз телевизиони футбол. Биё якҷо бо қаҳрамонҳои дӯстдоштаи худ дар майдони футбол худро эҳсос намо. Ин аст футбол, оҳ, инро гӯянд гол. Дӯстони азиз, инҷо Зариф Назариф ба ҳайси довари марказӣ қарор дорад. Ҳанӯз ҳам Зариф Назариф Довар мунтазир аст, то паҳлавонон ба майдон бароянд. Ҳанӯз ҳам паҳлавонон то ҷое, ман намедонам барои чӣ бошад, сабаб дар чӣ бошад, ки сари вақт ба майдон ҳозир намешаванд. Аллакай чанд ҷуфт аст, ки фақат мо як набардро дидем. Ин ҳам набарди паҳлавони суғдӣ буд, Ҳамроз Раҷабов бо Муин Орипов мубориза мебурд. Аммо дигар паҳлавононе, ки даъват мешаванд, тамоман дигар нафарон ба майдон ворид мешаванд. Аксаран паҳлавононе, ки дар вазни 81 кило даъват шуданд, то ҳанӯз ҷуфте ба ҷуз аз Ҳамроз Раҷабов ва Муин Орипов ба майдон баромадааст. Ё дигар паҳлавонон мебароянд, ё паҳлавононе мебароянд, ки дар ин вазн 73 ё баланд аз 73, аз 90 кило. Ва умуман аз чӣ сабаб бошад, ки ҳудуди, бубинед, тақрибан 30 дақиқа сипарӣ мешавад, аммо дар ин гелем ҳанӯз ҳам паҳлавонон сари вақт ба майдон намеоянд. Шояд дар ин ҷо ташкилкунандагони мусобиқа ин чизро бояд сари вақт андеша кунанд ва барои ворид кардани паҳлавонон ба майдон сари як мақсад биёянд. Инҷо сардовар аст, доварон аст, нафароне ҳузур доранд, ки онҳо аз рӯи протокол ё ба қавли дигар суратҷаласае, ки дар онҳо пешниҳод шудааст барои мураббиён, варзишгарон бояд ҳамеша мунтазир бошанд. Ва дар ҳоле ки эълон шудааст соати 9 субҳ оғози ин мусобиқот, пас бояд ҳузур шаванд. Ин маънои онро дорад, ки агар мо имрӯз дар майдони худ чунин хунукназарӣ агар кунем, пас шояд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ чунин ҳолат метавонад, ки барои паҳлавонони мо умуман онҳоро хориҷ аз мусобиқот кунанд, чунки ҳар як мусобиқот ба қавли дигар регламенти худро дорад, вақт соат дорад, бояд вақту соат ҳозир шаванд паҳлавонон. Инҷо мураббиён бояд дар инҷо ба ин масъул бошанд, доварон бошанд, сардовар бошад. Ҳоло мо дар инҷо мебинем, ки доварон, мураббиён, Ризқиддин Раҷабов низ дар инҷо бо Фарҳод байни онҳо аст. Ҳоло гашта ё баргашта паҳлавонон бемубориза тарки майдон мекунанд. Ин аллакай на Ҳайдар нест, чун табло нишон медиҳад барои Ҳайдари Саид Акбарзода. Дар инҷо Рустам Душанбеев, паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, бенабард тарки майдон кард. Ҳоло ҷуфти дигарро ҳам дар табло ном баромадааст. Ин яке Амир Ҳамза Исломов аз паҳлавони шаҳри Душанбе ва дигари Ҷумъахон Ёрматов аз паҳлавони Хатлонӣ бояд бароянд. Ба фикрам, инҳо мебароянд. Баъд аз о паҳлавононе, ки хеле шӯҳратманд буданд, мо фикр кардем, ки дар ин ҷо набарди худ нишон медиҳанд, аммо мутаассифона нашуданд. Ва ҳоло ҷуфти навбатӣ. Билохира, шукр, шукр, ки билохира мураббиёни азиз шогирдони худро дарёфт карданд. Ба фикрам, навакак дар соати тақрибан 10. Акнун фурсат фаро расидааст, ки паҳлавононро, набардро билохира мухлисон мунтазир ҳастанд. Имрӯз мухлисон дар ин ҷо мунтазир ҳастанд, то рақобат тамошо кунанд, на ин ки як нафар ояду тарки майдон кунад. Дӯстони азиз, билохира акнун инҷо Амир Ҳамза Исломов, паҳлавони шаҳри Душанбе, бар муқобили рақибаш Ҷумъахон Ёрматов муборизаро оғоз карданд. Паҳлавони шаҳри Душанбе пироҳани сафед бабар кардааст ва Ёрматов бошад бо пироҳани кабуд гӯштин мегирад. Чусту чолоки Ёрматов нисбат ба рақиб зиёдтар дар оғози набард аст ва ҳарду дасту ба гиребон мешаванд. Ба ҳайси довар, довари дараҷаи байналмилалӣ, ин Зариф Назриев ҳузур дорад. Зариф Назриев баъд аз Рамзиддин Шамиров доварест, ки дар миқёси ҷаҳон ҳимоя кардааст рисолати доварии дараҷаи байналмилалиро ва дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоло ба ҳайси довар кор мекунад. Ин довари дараҷаи байналмилалӣ барои паҳлавонони шидо нишон дод ба хотири камфаъол будан ва фикр мекунам, ин шидои Зариф Назриев барои ин ҷуфт аллакай як ин огоҳӣ аст, ки то онҳо гӯштини хуб гиранд. Ҳоло Ёрматов восиларо дур гирифтааст. Исломов Амир Ҳамза, паҳлавони шаҳри Душанбе, наздиктар аст. Аслан паҳлавонони вилояти Хатлон дар гӯштини ҷудо хеле хуб дурахшиданд дирӯз. Шидои навбатӣ барои ҳарду паҳлавон. Зариф Назриев бо гузашти 1 дақиқаю 30 сония барои ҳарду паҳлавон ду шидоӣ нишон дод. Агар рафту чунин мубориза камфаъол бошад, пас довари марказ маҷбур мешавад, ки шидои серо ба дилхоҳ нафар нишон диҳад ва яке аз онҳо тарки майдон кунанд. Кор дар замин ҳеҷ натиҷае надодааст. Амир Ҳамза ҳолатҳои партериро ба кор бурдани аст. Ҳеҷ натиҷае нест миёни паҳлавонон, ҳарчанд ҳардуам мубориза доранд, аммо муборизае ки то ҳанӯз натиҷа надодааст. Як нафар дар ҳолати як нафар агар шидо гирифтан, пас тарки майдон мекунад ду нафар. Худо паҳлавони шаҳри Душанбе ба қадри имкон ҳолати буғӣ кардан тариқи гиребон бисёр ҳолати хуб аст. Инҷо Исломов ин ҳолатро сахт доштааст рақибро ва Ёрматов бошад атрофи ӯ чарх мезанад. Ҳеҷ коре ба анҷом нарасид. Дубора онҳо ин корро мехоҳанд ки анҷом диҳанд. Ҳеҷ амале нест, фақат кашокаши зиёд ва аллакай паҳлавони вилояти Хатлонро шидои сеюмро нишон дод довари марказ. Ҳамин тариқ бо шидо ин набард ҷамъбаст гардид. Акнун, дӯстони азиз, паҳлавонон ҳоло иваз мешаванд. Паҳлавони суғдӣ Карома Карамхудо аз дасти рости довар Зариф Назриев қарор дорад бар муқобили рақибаш аз шаҳри Душанбе Фаррух Маҳмудов. Ана ин паҳлавони шаҳри Душанбе аст, ки дар ин ҷо лаҳзаи рӯи навор буд. Дӯстони азиз, вазни 81 кило Карамхудо пироҳани сафед ба бар кардааст ва Фаррух бошад бо пироҳани кабуд гӯштинро оғоз мекунанд. Ҳоло набарди ин паҳлавонон бо ҳуҷумҳои тарафайн оғоз шуд. Инҷо паҳлавони шаҳри Душанбе Маҳмудов мехоҳад, ки тариқи гиребон рақибро боғӣ карда ва зафар ёбад. Фаррух Маҳмудов ало гаштаю баргашта ҳуҷум мекунад. Ин маънои онро дорад, ки паҳлавони шаҳри Душанбе каме фаъол буд. Ҳоло акнун вазъ иваз мешавад. Баръакси ҳол Карамхудо дар ин ҷо пешсаф мешавад. Зариф Назриев барои Фаррух Маҳмудов аввалин шидоро нишон медиҳад ва дубора ҳаҷме мегӯяд. Маҳмудов Фаррух амали некиро анҷом додани шуд. Як маротиба ба ҳуҷум гузашт, вале ҳоло натиҷа надодааст. Инҷо ҳарду паҳлавон муборизаро дар замин кор бурда истоданд. Фаррух мехоҳад, ки кор дар заминро хубтар анҷом диҳад ва пирӯз шавад, аммо мо техникаҳои ба қавли дигар тачи вазн мегӯянд, ҳолатҳое ки дар росто аст, кам ба чашм мерасад. Дар инҷо Зариф Назриев чун мебинад, ҳеҷ амале дар ҳолатҳои тачи вазн ба назар намерасад. Аз ин хотир онҳо боз дубора паҳлавони суғдӣ хост, ки тариқи гиребон, аммо натиҷае нест. Ҳамонро бо сипари гардидани 2 дақиқа зиёдтар фақат як шидо паҳлавони шаҳри Душанберо нишон доданд. Ин Фаррух Маҳмудов аст. Ана ин эпон аст. Офарин, пушти пой задан, инро мегӯянд таётоши. Дар ин ҷо, дӯстони азиз, Маҳмудов Фаррух паҳлавони шаҳри Душанбе рақибро шикаст дод ва ба давраҳои мимбаъда роҳ ёфт. Довари марказӣ ваз мешавад, дӯстони азиз. Умар Расулов паҳлавони шаҳру навои тобеи марказ бо паҳлавони шаҳри Душанбе Ғаниев Ғаниҷон мебарояд. Инҷо Абдураҳмонов аст. Аз рӯи онҷо бояд як ҷуфти дигар мебаромад. Ин оламафрӯз аст, ки барои ҳамагон маълум аст. Бояд Умар Расулов аз рӯи суратҷаласа бар муқобили Ғаниҷон Ғаниев нишон медиҳанд, аммо ҷуфт дигар аст. Ҳоло Оламафрӯз Абдураҳмонов паҳлавони шаҳри Душанбе бо Илолшоҳ Аловат Шоев паҳлавони вилояти Суғд. Бале, ҷо каме боз ҳам ҳамон нофаҳмӣ миёни паҳлавонон ва мураббиён вуҷуд дорад. Каме саросимагӣ буд. Оламафрӯз Абдураҳмонов баромад, дар ҳоле ки бояд Ҷуфти навбатӣ Умар Расулов, паҳлавони шаҳру навои тобеи марказ бар муқобили Ғаниҷон Ғанеев дар вазни 81 кило. Чӣ бошад? Суратҷаласа барои мураббиён ё барои варзишгарон нарасида бошад, аз калом сабаб бошад, ки доимо дар ин татами паҳлавонон иваз мешаванд ва ба ҷои дигар кас дигарон даъват мешаванд. Баҳрҳол, мунтазир мешавем. Хуб, Олам Афрӯз низ аз канори татами дур нарафтааст, мунтазир аст, ки то ӯро дубора даъват кунанд. Шояд бо даъвати паҳлавон инҷо як паҳлавони дигар, Ҷалол Саидов, дар паҳлӯи Рамзи Шамиров қарор дорад. Шояд кӯмакрасони ин паҳлавонон Амонулло Лоиқов, президенти Федератсияи ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон, хитоб дорад тариқи даст ба сардовар. Сардовар баръакси ҳол ба Нурулло Лоиқов хитоб мекунад, аммо ҳанӯз ҳам дар ин татами ҷуфти аниқ пайдо нашудааст. Ман аз коргардон хоҳиш мекардам, ин эълон инҷо нишон медодам барои мо. Бале, ин довари ҷавон ҳоло Носиров аст, Қурбоналӣ Носиров аст. Сайдҷалол Саидов низ назди омад. Сардовар паҳлӯи Нурулло Лоиқов нишастааст. Раҳматулло Фарҳодов ба ҳайси сардовар дар инҷо ҳузур дорад. Абдурахмонов инҷо дар вазни то 81 кило. Расулов, билохира, дӯстони азиз, баҳрҳол мешавад ин ҳолатҳо. Ин шояд бори аввал аст, ки дар чунин қасри бошукӯҳ баргузор мегардад ва доварони азиз бо дидани чунин қаср баъзан ҳолатҳо аз тамошои ин қаср шогирдонро фаромӯш мекунанд ва ҳамчунин дигар масъулине, ки дар ин ҷо нишастанд. Дӯстони азиз, билохира паҳлавонон баромадани яке аз бародарони паҳлавони номдор ба ҳайси сармураббии мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммадмурод Абдураҳмонов, бародараш Олам Афрӯз Абдураҳмонов дар вазни то 81 кило пироҳани сафед ба бар кардааст. Дар муқобили дил Олишо Аловатшоев, паҳлавони суғдӣ, мебарояд. Набарди паҳлавонон оғоз шудааст, 4 дақиқаро дар бар мегирад. Инҷо паҳлавонони номдор дар вазни то 81 кило номнавис шуданд, аксаран мо онҳоро надидем. Ин ҷумла мо Саид Мухтор Расулов, ки дар даври аввал озод аст, Саид Акбарзода Ҳайдариро надидем дар ин ҷо баромаданашро, ҳамчунин Раҳматулло Фарҳодовро надидем, паҳлавононе, ки дар вазни то 81 кило ҳунари хуб доранд. Хуб, баъд аз мунтазирӣ, баъд аз интизори зиёд, акнун Олам Афрӯз Абдураҳмонов баромадааст. Ҳоло ин паҳлавони 81 кило, бародари Муҳаммадмурод Абдураҳмонов, рақиби худро Аловатшоевро дар як ҳолати ногуворо андохтааст. Аллакай Аловатшоев як шидо дорад. Агар рафту Аловатшоев бо чунин шакл гӯштин гирад, шояд шидои дуюмро низ довари марказ барои ин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшидаи суғдӣ нишон диҳад, чунки бо чунин шакл гӯштин гирифтан албатта имтиёз надорад. Абдураҳмонов пушти пои рақиб бисёр ҳам ҳаракатҳои зеборо анҷом додани аст. Дар фосилаи наздик ҳарду гӯштин мегиранд. Аловатшоев Абдураҳмонов Оламафрӯз дар мусобиқаҳои гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ дар канори кишвар бисёр ҳунарнамои зебо кардааст. Ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида шакли бародари Абдураҳмонов Муҳаммадмурод дар гӯштинҳои ҷудо низ бисёр ҳам хуб гӯштин мегирад. Ҳарду қабул мекунанд шидое ки аз ҷониби довари марказ барои ҳарду нишон дода мешавад, аммо шумораи шидоҳои Аловатшоев 2 аст ва аз Абдураҳмонов бошад 1. Ин маънои онро дорад, ки ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида як қадам пештар аст нисбат ба рақиб, аммо рақиб бисёр ҳам баъзан ҳолатҳо аз қувваи худ истифода мебарад, аммо баъзан дар гӯштини ҷудо аз қувва дида усулҳои зеборо иҷро кардан ба суди кор аст. Оламафрӯз ислоҳ кардани камарбандро довари марказ дорад. Шидои сеюм тарки майдон ва ҳамин тариқ Оламафрӯз Абдураҳмонов ба қисматҳои минбаъда роҳ ёфт. Дӯстони азиз, акнун ин паҳлавони 81 килоа, яке аз паҳлавононе ки ғолиби гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ аст, Ақназар Назаров паҳлавонест, ки таҳти роҳбарии яке аз мураббиёни ҷавон Азам дар шаҳри Ҳисор тамрин мекунад. Ҳақназар Назаров пироҳани сафед ба бар кардааст. Бар муқобили ӯ Зодов Мақсад мебарояд. Ин паҳлавон Зодов Мақсад аст, паҳлавони шаҳри Душанбе аст, ки ҳоло бо Ҳақназар Назаров дар даври дуюм гӯштин мегиранд. Дар даври аввал Ҳақназар Назаров Тунчибек Шариповро мағлуб кард ва Зодов Мақсад бошад Ноибов Додарҷонро шикаст дод ва ба ин марҳила роҳ ёфт. Ҳоло мебинем Ҳақназар Назаров ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида чӣ кор мекунад. Дар ҳол Ҳақназар Назаров даст ва гиребони рақибро доштааст, остини рақибро мустаҳкамтар медорад, дар ҳолати бисёр ҳам усули хубро дар кор бурдани аст дар партер, аммо рақиб бошад Зодов аз ин фурсат истифода бурда дигар имконияти хубро намебинад, пойро раҳо кардани аст ва Ҳақназар Назаровро дар замин фишор овардан аст, аммо ин амал барои Зодов муяссар намегардад ва мақсад ба мақсади худ нарасид дар партер. Ҳоло акнун кор росто ба қавли дигар мегӯянд тачи ваза. Дубора Ақназар Назаров гиребони рақибро дарёфт кардани аст. Зодов аллакай медонад, ки бо Ақназар Назаров гӯштин гирифтан мушкилтар аст. Шояд довари марказ барои Зодов аввалин шидоро нишон диҳад барои гӯштин нагирифтанаш ва саркашӣ кардан аз чанголи Ҳақназар Назаров. Мате дубора ҳар ду паҳлавон аз ҷой бехезанд. Аҷме мегӯяд довари марказ. Боз дубора Ақназар гиребони рост дасти чапи рақибро ҳам доштани аст, остини рақибро ва барои гузаштан ба усул Саросимавор нест. Акнун бубинед, бисёр ҳам очимата эпон 100% Ҳақназар Назаров дар ин ҷо рақибро ба тахта пушт афтод ва ҳамин тариқ ба давраҳои минбаъда роҳ ёфт. Ҳақназар Назаров ба марҳилаҳои навбатӣ меравад. Ана баъд аз интизориҳои дуру дароз мо усулҳои зебо ва техникаи баланди гӯштини ҷудоро дидем. Учимата ба таври аъло иҷро гардид ва ҳамин тариқ ин паҳлавони шаҳри Исор пеш аз муҳлат рақибро ба тахта пушт афтонд. Офарин. Иваз мешавад ҷуфт. Аминҷон Сафаров, паҳлавони шаҳри Душанбе, бо Ҳамроз Раҷабов мубориза мебарад. Дӯстони азиз, ин набард низ набарди хеле ҳам ҷолиб аст. Ман барои шумо маслиҳат медиҳам, дӯстони азиз, тамошои ин рақобатро. Ҳамроз Раҷабов яке аз паҳлавонҳои номдори вилояти Суғд маҳсуб мешавад. Таҳти соҳибназар Ҳақназаров ин паҳлавони вилояти Суғдӣ машқу арзӣ мекунад. Аминҷон Сафаров бошад, паҳлавони шаҳри Душанбе аст, бо кимонои сафед гӯштинро оғоз кард. Ҳамроз дарҳол ба ҳуҷум мегузарад. Ин қаҳрамони ҷаҳони гӯштини кураш, ҷоизадори ҷаҳони гӯштини самбо ва ҳамчунин чанд мусобиқоти ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон низ Ҳамроз Раҷабов ширкат варзидааст. Аммо аксари дастовардони ӯ аз гӯштини самбо ва унвони қаҳрамони ҷаҳони гӯштини кураш дорад. Ин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида, ҳатто мураббию Соҳибназар Назаров назди мо омад, ҳамчунин иброз кард, ки барои тарбия кардани Ҳамроз Раҷабов саъю кӯшиш хеле зиёд кардааст. Махсусан барои тарбия кардани ин шогирд чӣ заҳматҳо кашидааст, ки то шогирд Ҳамроз Раҷабов ба ин марҳила расад. Дар якҷоягӣ ин паҳлавони вилояти Суғд бо Комроншоҳи Устопириён дар мусобиқаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат меварзад. Комроншоҳи Устопириён дар якҷоягӣ бо ӯ машқ мекунад. Ҳамчунин дар толори варзиши Ланглифт унис. Оҳо, офарин! Ара пушти пой ва ҳамин тариқа инҷо дар бораи Ҳамроз Раҷабов гуфтем, бисёр амали некеро анҷом дод ва ҳамин тариқ ба давраҳои минбаъда. Аммо даври минбаъдаи Ҳақназар Назаров бо ин паҳлавони суғдӣ хеле мушкил мегузарад. Ҳамроз Раҷабов бисёр дидори оянда. Ҳоло бубинед, бовар кунед, чунин ҳарари олиро ба мисли Ҳақназар Назаров Ҳамроз Раҷабов нишон дод. Аҷаб усули зебое, ки дар иҷрои буд. Билохира, дӯстони азиз, Саидмухтор Расуловро мо мебинем, паҳлавони пироҳани сафед пӯшида. Ин паҳлавон таҳти роҳбари Рауф Ҳикматов машқу арзӣ кардааст. Ин паҳлавон унвони қаҳрамони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазни 73 кило гӯштини ҷудоро дорад. Ҳамчунин Саидмухтор Расулов ҷоизадор ва ғолиби мусобиқаҳои байналмилалӣ дар гӯштини ҷудо миёни навҷавонон ва наврасон маҳсуб мешавад. Ҳоло Саидмухтор Расулов берақиб ба давраи минбаъда меравад. Ин паҳлавони умедбахши Ҷумҳурии Тоҷикистон зебои худро дар давраҳои минбаъда нишон медиҳад. Акнун ҷуфти навбатиро мунтазир мешавем, дӯстони азиз. Камолов Ғафур, паҳлавони вилояти Суғд, бар муқобили Рустам Душанбиев мебарояд. Ҳарду паҳлавон ҳунари хуб ҳам доранд. Ин паҳлавонон ҳунари зебоӣ гӯштини ҷудоро бояд нишон диҳанд. Ҳоло мунтазир бошем, то ин ки онҳо Муборизаро оғоз кунанд. Зариф Назриев ба ҳайси довар баромадааст. Дӯстони азиз, паҳлавонони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таҳти роҳбарии Анвар Шамбеев дар ин ҷо ҳузур доранд, яке аз мураббиёни хеле ҳам таҷрибадор, ки фарзанди ӯ Санавбар Шамбеев яке аз паҳлавонони сангинвазн, устоди дараҷаи байналмилалӣ ва ҷоизадори мусобиқаҳои байналмилалӣ дар гӯштини ҷудо маҳсуб мешавад. Ҳоло падари ӯ бошад, Анвар Шамбеев, дар ин ҷо ба ҳайси мураббӣ ҳузур дорад ва шогирдони худро ба ин мусобиқот сафарбар кардааст. Ғафур Камолов бошад, паҳлавони Суғд аст. Ғафур Камолов аслан дар шаҳри Истаравшан таҳти роҳбарии падари худ машқварзӣ мекунад. Ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида ҳоло бо Рустам Душанбеев гӯштин дорад. Ҳоло барои Ғафур Камолов, паҳлавони вилояти Суғд, аниқтараш шаҳри Истаравшан, аввалин шидоро довари марказ Зариф Назриев нишон дод. Ғафур Камолов дар муқобили рақиб мехоҳад, ки усулҳои тоза ба тозаро нишон диҳад, аммо шогирди Анвар Шамбиев, паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ин Рустам Душанбеев аст. Ҳоло ҳар ду паҳлавон дар муқобили якдигар дасту чангол заданд. Барои Ғафур Камолов аллакай довари марказ Зариф Назриев ду шидо нишон додааст ва Рустам Душанбеев фаъол аст. Ман мехостам, ки иброз намоям, ки паҳлавонони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таҳти роҳбарии Анвар Шамбеев дар ин мусобиқот дирӯз ҳунари зебо нишон доданд. Аллакай дастаи мунтахаби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ дар ин набардҳо хуб ҳунарнамоӣ мекунанд. Ин маъноеро дорад, ки аллакай паҳлавонони ин вилоят низ дар муқобили паҳлавонони шаҳри Душанбе, дар муқобили паҳлавонони вилояти Хатлон аллакай рақиби арзишманд маҳсуб мешаванд. Яъне мактаби гӯштини ҷудои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ пурқувват мешавад. Дигар мубориза бурдан бо ин паҳлавонон низ кори мушкил шудааст. Чизое ки дар ҷаҳон имрӯз гӯштини ҷудо рушд мекунад, ҳамчунин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан дар шаҳру навоҳӣ ва вилоятҳои дурдасти он ҳам ин нави олимпия аллакай рӯ ба беҳбудӣ овардааст. Яъне паҳлавонони ҷавон мебароянд, мин ҷумла Душанбеев Рустам, ҳамин паҳлавоне ки рӯи экран аст. Ин паҳлавони ҷавон аст, бори аввал дар чунин мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳунари зеборо. Шидои сеюм барои паҳлавони вилояти Суғд ва ҳамин тариқ Рустам Душанбеев бо Саидмухтор Расулов дар давраи минбаъда қуввозмоӣ хоҳад кард. Зариф Назриев ҳоло мунтазир аст. Ин довар довари дараҷаи байналмилалӣ аст. Акнун, дӯстони азиз, ҷуфти вазн мегардад. Дар вазни то 81 кило рафта рафта паҳлавонон ба марҳилаҳои минбаъда роҳ меёбанд. Ин ҷумла паҳлавононе ба майдон ворид мешаванд, ки ҳунари шоиста ва маҳорати баланди гӯштингирӣ доранд. Ҳоло ҷуфти навбатӣ ба майдон шомил гардиданд ва гӯштин баъд аз чанд лаҳза оғоз мегардад. Ёдрас мешавем, дӯстони азиз, ки ин чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст дар намуди гӯштини ҷудо, ки Бори аввал бо чунин шукӯҳу шаҳомат рақобат давом мекунад. Амир Ҳамза Исломов паҳлавони пироҳани сафед пӯшидааст, паҳлавони шаҳри Душанбе аст, ба муқобили рақиби душанбегиаш гӯштин мегирад. Дар вазни то 81 кило дар зергурӯҳи 30 онҳо қарор доранд. Инҷо Амир Ҳамза Исломов паҳлавоне ки бисёр ҳам хуб гӯштин гирифт дар марҳила ва бар муқобили Фаррух Маҳмудов паҳлавони шаҳри Душанбе аст. Ҳар ду паҳлавон намояндаи шаҳри Душанбе мебошанд. Фаррух Маҳмудов пироҳани кабуд бовар кардааст ва Амир Ҳамза Исломов бошад бо пироҳани сафед гӯштин гирифтанро оғоз карданд. Исломов ҳоло лаҳзае ба пеш мегузарад. Маҳмудов Фаррух бошад қадар фаъол нест. Қаду қомати Амир Ҳамза Исломов ӯро ба пеш мебарад. Дар вазни то 81 кило ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида акнун қадам ба қадам ба пеш меравад. Бисёр ҳолатҳои хубро пайдо кардани аст. Обӣ ба қавли дигар ҷопониҳо мегӯянд, як камарбанд дарёфт кардан барои ӯ хеле муҳим аст. Кор ба партер меравад. Довари марказ Зариф Назриев мате мегӯяд. Дирӯз паҳлавонони номдори кишварамон дар вазни 60 то 66 гӯштин гирифтанд. Мин ҷумла мо маҳорати баланди шогирдони Муртазо Носировро дидем. Муртазо Носиров яке аз мураббиёни ҷавонест, ки дар клуби варзишии Кони Гурд ба ҳайси мураббии ҷавон кору фаъолият мекунад дар якҷоягӣ бо Илчанинов. Ҳоло инҷо бо се шидо Фаррух Маҳмудов ҳатто ин аксулу амали паҳлавони Фаррух ба зарари кори ӯ шуд ва Амир Ҳамза суистифода аз қувваи худ бисёр ҳам маҳорати баландро нишон дод ва рақибро самти дигар беронд ва ин албатта бо иппон ҷамъбаст кардед. Ҳоло дӯстони азиз, акнун Иззат Худоевро мебинем, ки шогирди худ Шоҳрух Ятимовро ба майдон мебарорад. Шоҳрух Ятимов паҳлавони ҷавон аст, ки таҳти роҳбари Иззат Худоев машқварзӣ мекунад. Иззат Худоев ба мисли Муртазо Носиров яке аз мураббиёни ҷавону муваффақ ҳам мешавад. Бар муқобили Расулов мебарояд. Дӯстони азиз, Расулов Умар, Шоҳрух Ятимов ҳоло паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи шаҳри Душанбе рақиби худ аз шаҳру ноҳияи тобеи марказро самти дигар мебарад. Иззат Худоев ин мураббии ҷавоне, ки дирӯз фарзандаш дар вазни 60 кило гӯштин гирифт, ҳарчанд фарзанди ӯ Муҳаммад Худоев каме ҷавон буд, аниқтараш 17-18 сол дошт, аммо муборизаи хубро оғоз кард. Ҳоло акнун имрӯз Иззат Худоев шогирдони вазнҳои болоиро ба майдон мебарорад. Мебинем, ки шогирдони Иззат Худоев дар ин чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзи дуюм дар вазни то 73, 81 ва 90 кило чӣ кореро анҷом дода метавонанд ва кадом техникаҳои устодро аз худ карданд. Онҳо бештар дар машқҳои дастаҷамъӣ, ки дар ноҳияи Варзоб дар Хоҷаоби Гарм баргузор мегардад, ширкат меварзанд ҳамасола дар махсусан дар фасли тобистон ва бо фарорасидани фасли тирамоҳ онҳо бармегарданд ва тамринҳои худро дар шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии Иззат Худоев мегузаронанд. Яъне Иззат Худоев яке аз мураббиёни муваффақ маҳсуб мешавад, ки дирӯз ҳам мо иброз кардем, ки ӯ ҳамчунин тарбия кардааст бародарон Хуршед ва Ҷаҳонгир Маҷидовро. Ҳамчунин дирӯз падари бародарон Маҷидовҳо иброз карданд. Ҳотам Маҷидов гуфтанд, ки ҳоло дар толори онҳо яке аз мураббиёни мутахассиси сатҳи олӣ, мураббии эронӣ барои дастпарварони гӯштини ҷудо машқ варзӣ медиҳад. Аббос Ато 11 сол тими наврасон ва 8 соли дигар тими ҷавонони эронро машқ додааст. Сармураббӣ буд қаблан. Ҳоло дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудокорони ҳам наврас ва ҳам ҷавону бузургсолонро машқ медиҳад дар толори Ором, шаҳри Душанбе. Иззат Худоев низ мураббии ҷавони Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ҳоло барои ҳар ду паҳлавон шидо медиҳанд. Яъне тарбия кардани наврасону ҷавонон барои мураббиёни ҷавони син имконияти хуб аст, ки барои дурахши шогирдон метавонанд, ки шогирд ҳам номбардори мураббӣ гардад, дар ҳоле ки агар ҳунараш боло бошад, пас ӯ метавонад, ки табъи устодро ҳам хуш гардонад. Хуб, набарди Ятимов бо Расулов. Шоҳрух Ятимов. Ҳоло бубинед, акнун Расулов дар инҷо рақибро зери чанд гол гирифтааст, аммо натавонист, лоақал 10 сония натавонист, ки дар инҷо Шоҳрухро зери чангол қарор диҳад. Аз ин хотир 5-6 ҳисоб карда намешавад. Зариф Насриев ин набардро назора дорад. Аҷме мегӯяд ва мате ҳам мегӯяд. Акнун навбати дигар Ятимов. Шоҳрух каме хаста шудааст. Умар Расулов бошад, паҳлавони шаҳри Душанбе, шаҳру навои тобеи марказ, унис сари китф. Оҳо, як вазариро кор мекунад ин паҳлавони шаҳру навои тобеи марказ. Моро то сенаге ду даст гирифта, дӯстин гирифта, сари китф мекунад. Ҳоло барои лаъ додани дасти рақиб ҳамчунин ин паҳлавони шаҳру навои тобеи марказ кӯшиш дорад. Бубинед, ҳоло муяссар мешавад. Бисёр ҳолати хатарнок аст ва Ятимов Шоҳрух бошад, аз ин ҳолати хатарнок мехоҳад, ки дасти худро раҳо кунад, вагарна на. Зариф Назриев ҳоло мате гуфтааст. Шоҳрух Ятимов хаста шудааст каме. Дубора усули эпонсионагеро ба кор бурдани аст. Ин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида, аммо вақт ба анҷом мерасад ва ҳамин тариқ Умар Расулов ба давраҳои минбаъда роҳ меёбад. Анамин ҳолати такрори понсионаге, ки манзури шумо мегардад, дӯстони азиз, сари китф карда Умаров Умар Расулов рақибро ба тахта пушт афтонд. Акнун, дӯстони азиз, ҷуфти васл мешавад Саидшо Раҳматуллоев. Паҳлавони пироҳани сафед пӯшида бар муқобили Оламафрӯз Абдураҳмонов мебарояд. Раҳматуллоев Саидшо, намояндаи Хатлон аст ва Оламафрӯз Абдураҳмонов, бародари Муҳаммадмурод Абдураҳмонов, сармураббии дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо. Ҳоло набард оғоз шудааст. Оламафрӯз самти дигар меравад. Ҳатто ин лаҳза метавонист, ки барои Оламафрӯз хатар орад ва довар ҳам аз иваз шуд. Довар довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Қурбоналӣ Носиров аст. Довари ҷавон аст, ки ин рақобатро назорат мебарад. Саидшоҳ аз рӯи қаду қомат аз рақиб каме пасттар меистад, Оламафрӯз бошад. Паҳлавони ҷавон аст дар гӯштини ҷудо. Соли гузашта ҳам дар қаҳрамони Ҷумҳурии Тоҷикистон баромад карда буд дар намуди гӯштини ҷудо. Ҳамчунин дар гӯштиниҳои миллӣ дар мавсими баҳор бисёр баромад мекунад ин паҳлавони ҷавони тоҷик. Такя ба таҷрибаи андохтаи бародараш Муҳаммадмурод Абдураҳмонов ҳоло аввалин шидоро барои Саидшоҳ Раҳматуллоев нишон медиҳанд. Саидшоҳ Раҳматуллоев барои пайдо кардани остини рақиб кӯшиш кард, ҳоло остинро дарёфт кардааст ва ҳамчунин Оламафрӯз низ остини рақибро доштааст. Мехоҳад камарбанд дарёфт кунад ва баъдан усулро ба кор барад. Инҷо боз роҳи гурез аз ҷониби паҳлавони пироҳанис. Офарин, бисёр кори накуро инҷо анҷом дод. Ҳолати такрор аст ҳам агар манзур гардад, бисёр ҳам зебо буд. Фикр мекунам, ин имтиёз дорад, ҳарчанд дар инҷо довари марказ хомӯш аст. Зариф Назриев инҷо нигоҳ дорад. Бубинед, ман фикр мекунам, бисёр ҷолиб буд. Анакнун дар ҳолати такрор ҳам мушоҳида кардан мумкин аст, ки на, инҷо имтиёзе барои паҳлавонон, яку азареро барои Оламафрӯз Абдураҳмонов ҳадя карданд. Як қадами паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида ба пеш меравад. Шояд шидои дуюмро барои Раҳматуллоҳ нишон диҳанд. Аллакай шидои дуюм барои ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи хатлонӣ нишон доданд. Вақт ҳудуди як дақиқаи дигар боқӣ мондааст аз набарди ин паҳлавонон ва бо як вазари Оламафрӯз Абдураҳмонов ба пеш меравад. Навбати дигар ҳоло чусту чолокии паҳлавонон. Инҷо Оламафрӯз ҳолати хубро дарёфт кардааст ва ҳам остин ва ҳам гиребони рақибро хуб медорад, аммо Раҳматуллоев куштӣ намегирад. Ин шидои сеюм тарки майдони ин паҳлавони хатлониро дорад. Ҳоло довари марказ ҳанӯз ҳалномаи худро набаровардааст. Дар ҳолате ки акнун чунин рафтан гирад, бас Қурбоналӣ Носиров маҷбур аст, ки шидои сеюмро барои ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи хатлонӣ Раҳматуллоев нишон диҳад. Саидшоҳ Раҳматуллоев тарки майдон мекунад бо се шидо ва Оламафрӯз Абдураҳмонов ба даври минбаъда роҳ ёфтааст. Ҳолати такрорро нишон доданд дар замин. Як вазаре ки ин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида бародари Муҳаммад Абдураҳмонов ба даст оварда буд. Саидов аст. Ин Расул Саидов аст, паҳлавони шаҳри Душанбе. Дар даври аввал озод буд ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида. Бар муқобили ӯ мебарояд паҳлавон Сарабеков аст. Бузургмер паҳлавони Бадахшонӣ аст. Ҳоло рақобати паҳлавонон оғоз мешавад дар вазни то 81 кило. Расул Саидов паҳлавон аз шаҳри Душанбе ва Сарабеков бошад паҳлавон аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Паҳлавонест ки дар клуби варзишӣ Вастан машқ варзӣ мекунад. Толори Вастан яке аз толорҳоест ки дар тарбия кардани паҳлавонони гӯштини ҷудо саҳми худро мегузоранд. Инҷо буна яке аз мураббиёни клуби Вастан барои навор аст, дӯстони азиз, лаҳзае ва ҳоло Қурбонали Носиров маҷбур шуд ки барои ҳар ду паҳлавон шидои аввалро нишон диҳад барои гӯштӣ нагирифтанашон. Пас рақобат идома меёбад. Инҷо паҳлавони шаҳри Душанбе маротибаи дуюм аст ки сари китф ё ба қавли дигар мегӯянд сеанагеро ба кор бурдани аст, аммо натиҷае намедиҳад. Сарабеков паҳлавони Бадахшони аллакай ҳис кардааст рақибро, мақсадашро, аз ин хотир худро канор мебарад. Дубора акнун дӯстони азиз ин ҷуфт даст ба гиребон шуданд. Ҳар ду ҳам муқобили якдигар бо як омодагӣ қавӣ омаданд. Ҳоло шидои дуюмро низ бояд барои ин яке аз паҳлавонон Қурбонали Носиров нишон диҳад. Барои Сарабеков паҳлавони Бадахшони аллакай шидои дуюмро нишон доданд. Як вазаре кор мекунад Саидов. Расул Саидов бо як вазари ҳоло қадам ба пеш меравад. Дар ҳолати раво кардани пой пас метавонист ки ҳолати доштанро ба кор барад, аммо Сарабеков бо рақибро чунон мустаҳкам доштааст ки Расул Саидов аз ин ҳолати мураккаб пойро раҳо карда натавонист. Аммо бо вуҷуди ин як вазариро кор кардааст. Як вазари аллакай ба суди кор аст. Як вазари ин қадами устувор аст барои пеш рафтан, ҳамчунин нерӯ медиҳад барои паҳлавоне ки вазар меёрад. Аммо бо вуҷуди ин бояд ӯ рақибро эҳтиром дорад. Ҳоло набарди паҳлавонам боз ҳам идома меёбад. Инҷо Расул Саидов Кӯшиш мекунад, ки барои рақиб имконият надиҳад, чунки агар имконият диҳад, пас як вазаре аз даст хоҳад рафт ва он вазаре, ки кор кардааст, барои ӯ бисёр ҳам имконияти хуб медиҳад барои ғолиб баромадан ба давраҳои минбаъда. Ҳарчанд дар давраҳои минбаъда рақибони пурзӯр, аз ҷумла Ҳақназар Назаров, дар он ҷо Ҳамроз Раҷабов, Саид Мухтор Расулов, паҳлавонони номдор, Рустам Душанбиев, паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, дигару дигар паҳлавононе, ки дар вазни то 81 кило набарди хуб нишон медиҳанд, онҳо акнун ба давраҳои минбаъда роҳ гирифтанд. Пас роҳи вазни 81 кило роҳи мушкил аст. Ду вазар иппон аст, дӯстони азиз. Акнун Расул Саидов, паҳлавони шаҳри Душанбе, бо Одамафрӯз Абдураҳмонов дар даври минбаъда ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳоло лаҳзаҳои такрорро мебинем. Ду вазари, вазари аввал буд, вазари дуюм, ҳамин тариқ бо иппон ҷамъбаст кардид. Офарин, ин паҳлавони шаҳри Душанбе хуб дурафшид. Таётоши мегӯянд, ҳалоки лаб ё усули лаб андохтан. Акнун, дӯстони азиз, ҳоло ҷуфти вазн мешавад. Ду паҳлавони номдорро мебинем. Ҳақназар Назаров пироҳани сафед ба бар кардааст, Амроз Раҷабов бошад бо пироҳани кабуд гӯштин мегирад. Ҳақназар Назаров ғолиб ва ҷоизадори мусобиқаҳои гӯштини миллии тоҷикӣ, иштирокчии мусобиқаҳои байналмилалӣ дар гӯштини ҷудо, ва ин Ҳамроз Раҷабов аст, паҳлавонест, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамчунин ду маротиба ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳони гӯштини самбо, унвони қаҳрамони ҷаҳони гӯштини курашро ба даст овардааст. Бовар Хуҷанчидов довар аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон баромадааст. Дар ин ҷо ин ду паҳлавони номдорро Бовар Хуҷанчидов ҳакамӣ мекунад. Ҳақназар Амроз Раҷабов дар ҳол ба ҳуҷум мегузорад. Паҳлавоне ин ҷуфт ҷуфтест, ки якдигарро хуб медонанд, аз ҳунари якдигар бохабар ҳастанд. Яъне ду паҳлавонест, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мухлисони зиёд дорад. Ҳар ду дар гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ низ ҳунарнамоӣ мекунанд. Ҳақназар Назаров очи дареро мехост ба кор барад. Ҳоло дубора ин паҳлавонон бо ҳам дасту гиребони якдигар меқапанд. Иппон нишон медиҳад. Офарин. Ҳоло ба ҳар ҳол як бори дигар Бовар Хуҷанҷидов тақозо мекунад, ки ин усулро, учиматаро бори дигар нишон диҳанд. На, инҷо ба фикрам, ҳарчанд Ҳамроз Раҷабов ба китф афтод ва Ҳақназар Назаров, на, ин ҳисоб намешавад. Довар каме саросима шуд дар инҷо, довари марказ. Ба ҳар ҳол дубора ҳаҷме барои гӯштин гирифтанашон аст. Ҳақназар Назаров ҳоло маълум аст, ки нисбат ба Ҳамроз Раҷабов талошҳояш зиёдтар аст, аммо Ҳамроз Раҷабов ҳам аз ӯ ҳунараш каме надорад. Аммо бубинед, афтид. Ин аввал иппон аст, ба фикрам, иппон. Ҳарчанд довар дудил аст, аммо иппон аст. Ҳақназар Назаров усули учиматоро ба кор бурд ва Ҳамроз Раҷабовро дубора ба тахта пушт афтонд. Офарин. Ҳолати такрорро бинед, дигар ҷои баҳс нест, бовар кунед, хеле олӣ буд, хеле олӣ ва дурахшаш хеле баланд буд. Акнун, дӯстони азиз, Ҷуфти вазн мешавад. Расулов Саид Мухтор бо Рустам Душанбиев мубориза мебарад. Паҳлавони шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии Рафиқ Натов ин Саид Мухтор Расулов машқварзӣ кардааст. Соли 2016 унвони қаҳрамони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар гӯштини ҷудоро дар вазни то 73 кило ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида ба даст оварда буд. Расулов Саид Мухтор иштирокчии мусобиқаҳои байналмилалӣ миёни ҷавонон ва наврасон дар гӯштини ҷудо маҳсуб мешуд. Ин бошад Рустам Душанбиев аст. Рустам Душанбиев паҳлавони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таҳти роҳбарии Анвар Шанбиев тамрин гирифтааст. Ба ҳайси довар аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Бовар Хуҷандчитов. Ҳоло набарди паҳлавонон оғоз шудааст. О дар рӯбарои мо дар инҷо мураббии паҳлавони Бадахшонӣ Анвар Шамбиев нишастааст. Анвар Шамбиев яке аз паҳлавонони сангинвазн Санавбар Шамбиевро тарбия кардааст, фарзанди худро дар вазни 100 кило ҷоизадори ҷавонони гӯштини ҷудои Осиё мебошад. Ҳоло бибинед, дар инҷо Душанбиев як паҳло меафтад. Ин вазаре аст ба фикрам. Саид Мухтор Расулов истифода аз усули рақиб ӯро паҳло меафтонад. Ҳолати буғӣ карданд. Шидои аввалро барои Душанбиев нишон доданд. Рустам Душанбиев Саид Мухтор Расулов бошад қавӣ аст, таҷрибаи ғании гӯштини ҷудо дорад. Дар мусобиқаҳои дохилию байналмилалӣ дар намуди гӯштини ҷудо гӯштин гирифтааст. Ҳамчунин дар гӯштини офарин эпон 100%, дигар ҷои баҳс нест. Довар ҳанӯз ҳам хомӯш аст, бояд нишон диҳад. Дарҳол доварон бояд 100% нишон диҳанд, дигар ҷои таваққуф нест. Довар бовар аст. Аммо аз нишон додани ипон боварӣ надошт, аммо 100% ипон буд. Учимата Расулов Саид Мухтор таҳти роҳбарии Толибов машқварзӣ кардааст. Аз аввал Толибов ӯро машқ медод. Толибов яке аз мураббиёни хеле таҷрибадор дар клуби варзишӣ Кори гурд машқварзӣ мекунад. Исломов Амир Ҳамза мебарояд бар муқобили Расулов Умар. Рафта рафта ҳоло дар ин ҷо ҷуфти аввал давраҳои нима ниҳоӣ аллакай маълум шуд, ки кӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Расулов Умар ин паҳлавон аз шаҳру навои тобеи марказ аст. Акнун ба марҳилаҳои навбатӣ роҳ мегирад. Ҷан довари ҷавон баромадааст, ки гӯштини ҷудоро доварӣ мекунанд. Як вазаре ҳоло барои Расулов нишон доданд. Умар Расулов бо як вазаре ба пеш меравад. Ин паҳлавони шаҳру навои тобеи марказ. Саид Мухтор Расулов паҳлавони шаҳри Душанбе, шогирди Толибов. Дар даври пештара ғолиб баромад. Ҳамчунин бо Ҳақназар Назаров бояд мубориза барад. Ҳоло акнун дар давраи нима ниҳоӣ ки роҳ меёфта бошад, дар инҷо маълум мешавад. Дар вазни 81 кило, вазни имрӯз 90, вазни 90 кило нест, дӯстони азиз, ба навар мебароянд. Ҷумла дар вазни 90 кило паҳлавонони хуб ба чашм мерасад. Ҷавонгир Маҷидов дар вазни 90 кило гӯштин мегирад. Зафар Олимшоев гӯштин мегирад ва чанд нафари дигар. Ипон ду инҷо паҳлавони Расулов Умар хуб ҳунарнамоӣ кард, аммо маълум Амир Ҳамза Исломов паҳлавони хуб бисёр корро ҷоно кард. Фақат он усуле ки сенаге ки рақиб мекард, суистифода аз он фақат аксуламал ба кор бурд Амир Ҳамза ва рақибро ба тахтапушт овард ва ба қисмати нима ниҳоӣ роҳ ёфт. Дӯстони азиз, ҳолати такрорро бубинед, чӣ гуна буд. Баъзан иштибоҳ мешавад. Як кас боварӣ дорад, ки сенаге мекунам, аммо аз он бехабар аст, ки рақиб дарҳол аз ин амали ӯ кор мебарад, аксуламалро ба кор мебарад ва ба тахтапушт рӯ мебарад. Хуб, дӯстони азиз, акнун Олам Афрӯз Абдураҳмонов пироҳани сафед бовар кардааст, бо Саидов мубориза мебарад. Саидов Расул, паҳлавони шаҳри Душанбе, барои баромадан ба даври нима ниҳоӣ. Олам Афрӯз қаду қомати гӯштин гирифтианаш бисёр хуб аст. Ҳарчанд усулҳои зеборо ин паҳлавони 81 килоа нишон надодааст, боварӣ комил аст, ки мебада, аммо бисёр паҳлавони таҷрибадор аст, гӯштини хуб ҳам мегирад. Ҳоло бо Расул Саидов рақобатро оғоз карданд. Ҳарду оромона гӯштин мегиранд. Афзалият миёни ин ҷуфт ба чашм нарасидааст ҳанӯз. Шидои аввалро барои Саидов Расул нишон дод, барои ҳар ду паҳлавон. Ин ду паҳлавон ҳарду аз шаҳри Душанбе ҳастанд. Навбати дигар остин ва гиребони якдигарро мустаҳкам медоранд паҳлавонон. Муборизаи онҳо зиёдтар мешавад. Одам Афрӯз Абдураҳмонов рақибро ба замин меафтонад. Ҳарду ҳам барои пеш гузаштанд, имкониятҳои хубро пайдо карданд, мубориза мебаранд. Натиҷаи афзалиятнок миёни паҳлавонон ба чашм нарасидааст ҳанӯз. Фақат баробари қувваҳо аст, яке аз гиребони дигаре медорад. Агар бо чунин шакл гӯштин давом кунад, пас довари марказ маҷбур аст, ки боз шидои навбатиро ба яке аз ин паҳлавонон нишон диҳад, чунки бо чунин шакл гӯштин гирифтан он қадар лаззати хубе надорад барои тамошобин. Боз барои ҳар ду паҳлавон шидо нишон медиҳанд, ҳам барои Абдураҳмонов, ҳам барои Саидов Расул. Ин ду паҳлавоне, ки дар вазни 81 кило гӯштин мегиранд, рақобати онҳо барои баромадан ба қисматҳои ниманиҳоӣ зуртар мешавад. Барои Оламафрӯз Абдураҳмонов агар чунин шакли гӯштинро пеша гирад, пас баромадан ба қисмати финалӣ кори мушкилтар аст. Ба ҳар ҳол мунтазир мешавем, чӣ усуле миёни ин ду паҳлавон ба чашм мерасад. Дасти якдигар медоранд. Ҳоло довари марказ маҷбур гардид, ки боз дубора рақобатро манъ кунад ва барои доштани ғайриқоида шояд барои Расул Саидов шидо Голонско ё шидо нишон медиҳад. Ҳаҷме мегӯяд. Амоно бенатиҷа аст. Барои даст кандан ҳоло довари марказ барои Расул Саидов шидои сеюмро нишон медиҳад ва ҳамин тариқ Оламафрӯз Абдураҳмонов ба қисмати ниманиҳоӣ меравад. Дӯстони азиз, дар вазни то 81 кило рақобатҳо барои пайдо кардани муаллим дар ин ҷо Илчанинов нишастааст, ҳузур дорад. Дар давраҳои ниманиҳои маълум гардиданд. Илчанинов низ дирӯз шогирдонаш хуб баромад карданд, ин ҷумла аз толори варзишӣ Кони Гурд, паҳлавонони номдор бародарон Қувватовҳо дар вазни то 60 кило гӯштини хуб гирифтанд. Имрӯз акнун мунтазир мешавем дар вазни 73 кило як шогирду бояд аз Кони Гурд гӯштин мегирифт. Аслан паҳлавононе, ки ин мураббӣ тарбия мекунад, паҳлавонони хуб аст. Қурбоналӣ Бозоров, паҳлавон аз шаҳри Душанбе, бояд шогирди муаллим Чанинов аз толори варзишии Кони Гурд имрӯз дар вазни 73 кило гӯштин гирифт. Дар татами дигар буд. Ба ҳар ҳол ба нишон додани Чанинов мо ёдрас аз тарбия кардани ҷавонони накӯи Тоҷикистон таҳти роҳбарии ин мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин Россия аст. Хуб, дӯстони азиз, акнун рақобатҳои таъсиробахш байни Ҳамроз Раҷабов ва Душанбеев Рустам. Ҳамроз Раҷабов пироҳани сафед бовар кардааст. Рустам Душанбеев бо пироҳани кабуд гӯштӣ мегирад. Дар ҳол дар ин ҷоем паҳлавони суғдӣ мехост ҳуҷум кунад ва рақиби бадахшониаш аксуламалро нишон дод. Ҳоло фарқияти байни паҳлавон ба чашм нарасидааст. Амроз Раҷабов паҳлавонест, ки унвони қаҳрамони ҷаҳони гӯштини курраш дорад. Ду маротиба дар қаҳрамони ҷаҳони гӯштини самбо мақоми дуюмро касб кардааст ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида. Рустам Душанбеев низ паҳлавони хуб аст. Бисёр усулҳои накӯро анҷом медиҳад ин паҳлавони бадахшонӣ. Ҳоло амроз чиро интизор аст? Ба пеш мегузаранд ин паҳлавони суғдӣ. Мате аз ҷониби довари марказ барои Рустам Душанбеев шидои аввалро нишон медиҳад. Фарҳод Раҳимов яке аз доварони хуби гӯштини ҷудо лаҳзаи рӯи навор буд. Ҳоло навбати дигар Ҳамроз Раҷабов. Офарин! Як амали шоиста дар иҷрои Ҳамроз Раҷабов ва Рустам инро эҳсос кард, ки агар рафту дастро равона мекард, шояд ин то охир бисёр ҳам хатарнок ҷамъбаст мешуд. Аз ин хотир Рустам Душанбеев дарҳол худро дифоъ кард. Шидои дуюм барои Рустам ҳам аз эҳтимол дур нест. Аллакай довари марказ шидои дуюмро барои нишон медиҳад барои гӯштӣ нагирифтан ва гиребони худ кандан аз дасти Ҳамроз Раҷабов. Қисмате аз мухлисон эътироз мекунанд. Дар ҳолати як шидои дигар нишон додам барои Рустам Душанбеев. Ҳоло Ҳамроз Раҷабов мунтазир аст. Дубора Ҳамроз Раҷабов. Офарин, офарин! Ин иппон аст, ба фикрам дигар вазаре ҳам нест. Ҳоло ба ҳар ҳол мунтазир мешавем. Таётоши ё сотагаре аст, бе таётоши аст, бе усули пой. Ҳоло дубора мебинем ин ҳолатро. Ҳамроз Раҷабов дар ҳоле ки довари марказ вазаре дод, аммо ин иппон буд ба фикрам 100%. Дубора довари марказ ба хулосае меояд, ки ин иппон нишон диҳад. Ҳамроз Раҷабов барои ба даст овардани медали биринҷӣ талош хоҳад кард. Акнун ҷуфти дуюм дар давраҳои тасаллобахш бояд ба майдон бароянд. Умар Расулов бар муқобили Саид Расул Саидов. Дидори тасаллобахш. При желании здоровым быть легко. Главное – правильно и вкусно питаться. Авиценна Милк создает для вас натуральный экологически чистый молочный продукт. На ферме и собственном молокозаводе с особой чуткостью работают профессионалы, которые создают то, в чем нуждается наш организм. Мы стремимся, чтобы каждый день в вашем доме были свежее молоко, кисломолочные продукты, натуральное сливочное масло, творог и сыры. Вся забота о вашем здоровье в разнообразии нашего продукта. Авиценна Милк. Спрашивайте в торговых точках города. Маҷмӯаи савдо ва хизматрасонии Давлати Зафар дар даромадгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ кушода шуд ва соҳибкорону деҳқонони кишварро ба ҳамкорӣ даъват мекунад. Яке аз калонтарин марказҳои савдо ва хизматрасонӣ дар кишвар, майдони васеъ барои мошинҳои боркаш, анбору нуқтаҳои гуногун ва кушоду барҳаво, дуконҳои фурӯши меваву сабзавот ва гӯшт дар ошёнаи аввал, нуқтаҳои дузандагиву қаннодӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ошёнаи дуюм, садҳо дукону нуқтаҳои фурӯш ва инфрасохтори мувофиқ барои тиҷорат дар саҳни ҳавлии марказ акнун дар хизмати шумо аст. Ба пешвози 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон ва ба хотири дастгирии доираҳои соҳибкорӣ ва деҳқонони кишвар то ҷашни байналмилалии Наврӯз истифодаи дуконҳои савдо комилан ройгон аст. Биёед, барои рушди тиҷорат ва иқтисоди миллӣ якҷоя саҳмгузорӣ мекунем. Маркази савдо ва хизматрасонии Давлати Зафар. Мо ҷонибдори сиёсати ободкорона ва дар андешаи ташкили ҷойҳои нави корием. Беҳтарин дастаҳои футболи Осиё нишон бидиҳанд ва барои дастаи мизбон бошад, пеш аз ҳама ман фикр мекунам, ғалаба ҳам муҳим аст ва махсусан барои тими мунтахаби футболи Тоҷикистон ҳам, чунки воқеан ҳам Али Аҳмад Макбут ҳоло зарбаро маҳз ҳамин футболбоз иҷро мекунад. Зарбаи ҷониби дарвоза ва Шоҳрух Қирғизбоев хеле ҳам хуб сейви олӣ анҷом дод ва имконият надод. Дӯстони азиз, мо болотар ишора кардем, ки дастаи Аморот, ва бубинед, ки чӣ гуна зарбаи нишонрас буд аз ҷониби ниммуҳофизатгари дастаи Аморот ва Шоҳрух Қирғизбоев ҳам гирифтанд ва ба ин хотир ассотсиатсияи футболи ин кишвар ҳоло вазъияти хавфнок барои футболбозони мо, вазъияти бисёрам хавфнок ва чаро муқобилат нишон намедиҳанд муқобили Али Аҳмад Мабкут аз майдон берун шуд. Мутаваҷҷеҳ мешавем, ҳам Даврон Эргашев, ҳам Аҳтам Назаровро фиреб дод ин футболбоз. На, Зоир Ҷурабоевро фиреб додааст ба нафи тими милли мо. Ҳоло мебинем, ки Эҳсон чӣ гуна партоб мекунад ирсоли тӯп ба чаримагоҳи дастаи Аморот ва зарба, гол! Ҳисоб кушода мешавад, дӯстони арҷманд, Давронҷон Эргашев, ва воқеан ҳам хуб иҷро гардид партоби Эҳсони Панҷшанбе ва Давронҷон Эргашев бо сар тӯбро вориди дарвозаи дастаи мизбон кард. Инҷо ягон қоидаи бозӣ вайрон карда нашудааст, довар ҳам ишора кард. Ва дар қабати дуюм муқобили Давронҷон Эргашев ягон нафар муқобилият нишон дода натавонист. Оғози бисёр бобарор барои футболбозони тоҷик ва умедвор ҳастем, ки ҳоло зарбаи ҷаримавии навбатӣ дар назди тӯб ду нафар аз бозингари дастаи Амурот қарор дорад ва мебинем, ки кадоме аз онҳо ин зарбаро иҷро мекунанд. Зарба иҷро мешавад ва Шоҳрухи Ғизбоев тӯбро дошта гирифт. Инҷо биёед мутаваҷҷеҳ мешавем, кӯмак мекунад ба ӯ Эҳсони Панҷшанбе. Бисёр ҳам хуб бозӣ мекунад Эҳсон ва ҳуҷуми навбатии бозингарони тими миллии мо. Пас ба канори майдон, имконияти бисёр ҳам хуб барои Искандар. Партов, зарба, гол! Гол, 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 гол! Кома! Муаллифи голи дуюми тими миллии футболии Тоҷикистон гардид. Албатта, қариб буд, ки тӯбро дарёб накунад Комрон Турсунов ва ниҳоят барои задани зарба хеле ҳам хуб ва устуворона Комрон Турсунов бозӣ кард. Ҳоло вазъияти хавфнок барои футболбозони мо, вазъияти бисёр душвор дар ҷаримагоҳи тими миллӣ. Аҳтам Назаров бисёр арзанда бозӣ мекунад ва фишор ҳам оварда тавонист ба ҳариф. Ҳоло партов иҷро мешавад ва Шоҳрухи Ғизбоев инҷо иштибоҳ кард, дӯстони арҷманд, ва бозингари дастаи Амурот, футболбози рақами 7 Али Аҳмад Маб Акнун, дӯстони азиз, дар вазни 81 кило ҳоло ду паҳлавони дигаре, ки дар рақобатҳои таъсиробахш гӯштин мегиранд. Ин яке Умар Расулов аст, паҳлавони пироҳани сафед пӯшидааст, бар муқобили Расул Саидов мебарояд. Зариф Назриев дарҳол барои Расул Саидов шидои аввалро нишон дод ва Умар Расулов як қадам фақат пеш аз рақиб меравад. Ин ҳам бошад дидори таъсиробахш аст миёни паҳлавонон, мубориза барои роҳ ёфтан ба баҳри ба даст овардани медали биринҷӣ. Аз чаҳор нафаре, ки дар даври ниманиҳоӣ аз ду ҷуфте, ки яктаги мағлуб мешаванд, барои ба даст овардани медали биринҷӣ талош хоҳанд кард. Ва инҷо Омар Расулов бошад бо Расул Саидов, паҳлавононе ҳастанд, ки ҳарду мубориза мебаранд барои роҳ ёфтанд, барои роҳати медали биринҷӣ талош карданд. Ҳоло инҳо рақобатҳои таъсиробахш ҳастанд. Хуб, инҷо фақат як шидоро мо барои Расул Саидов мебинем ва Омар Расулов бошад ҳоло паҳлавони шаҳру навои тобеи марказ фақат як қадам аз рақиби шаҳри Душанбеаш пеш меравад. Мубориза идома дорад, ҳанӯз натиҷаи назаррасе ба чашм нест, фақат ҳоло анқариб ки баробарии қувваҳо аст. Дирӯз низ, дӯстони азиз, иброз кардем, ки паҳлавонони донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саидмомин Раҳимов низ дар ин ҷо зиёд ҳузур доранд. Мин ҷумла Акназар Назаров, донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саидмомин Раҳимов аст ва Саид Мухтор Расулов низ дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саидмомин Раҳимов аст, ки онҳо ба қисматҳои ниманиҳои роҳ ёфтанд. Ҳоло бо сипарӣ гардидани 2 дақиқа фақат як шудо Зариф Назриев барои Расул Саидов нишон додааст. Сараввал инҷо Зариф Назриев барои паҳлавонон ишора кард, ки то камарбанд ислоҳ намоянд, баъдан рақобат давом кунад. Расулов Умар фаъолтар аст. Ҳоло Зариф Назриев Расул Саидовро назди табиб равона мекунад. Худ мунтазир мешавад то омадани ин паҳлавон. Як нигоҳи Чанинов, коршиноси ҷудои ҷаҳонӣ, агар бигӯем, хато намекунем, ба ин майдон аст. Аз дур назар мекунад ба майдони гӯштин. Ва тӯли солҳои охирин коршиноси рус дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси мураббӣ дар толорҳои гуногун машқварзӣ медиҳад. Ҳоло ӯ ҳамчунин як шогирдони пурқувват, мин ҷумла Расул Боқиевро тарбия кардааст, Комрон Шоҳи Устопириён ва аввалин медале, ки дар бозиҳои олимпӣ дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар ба даст омадааст, аз ҷониби шогирди ӯ Расул Боқиев мебошад. Расул Боқиев паҳлавоне буд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бозиҳои олимпӣ се маротиба муаррифӣ кардааст. Соли 2008, 2002 маротиба, соли 2008 ва соли 2016. Ва дар ин ду маротиба иштирок карданаш як маротиба ба гирифтани нишони биринҷӣ муяссар гардид. Хуб, акнун дидор миёни паҳлавонони вазни то 81 кило идома меёбад. Дар вазни 81 кило яке аз паҳлавон, собиқ паҳлавони Ҷумҳурии Тоҷикистон Шералӣ Бозоров маш ҳунарнамоӣ мекард. Ҳоло шогирдони Шералӣ Бозоров бояд дар ин набард ширкат варзанд. Шералӣ Бозоров дар вазни 81 кило Ҷумҳурии Тоҷикистонро борҳо муаррифӣ кардааст. Ҳоло бошад, дар вазни то 81 кило паҳлавони тоҷик Акмал Муродов Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ мекунад. Акмал Муродов низ яке аз паҳлавонони номдори кишвар ба ҳисоб меравад. Мо чанд лаҳза пеш бо Акмал Муродов низ ҳамсӯҳбат будем. Акмал Муродов гуфтанд, ки имсол бо сабаби омодагӣ будан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ дар ин гӯштин, дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон гӯштин намегирад, аммо дар вазни 81 кило ин паҳлавони ҷавони тоҷик метавонад, ки дар миқёси ҷаҳон хуб машқ кунад ва номи Ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорад, чунки Акмал Муродов худ дар вазни устоди худ Шералӣ Бозоров машқварзӣ мекунад ва дар вазни устоди худ баромад мекунад. Вазни 81 кило, ин вазнест, ки ҳоло мо рақобати ин вазнро, яъне паҳлавононро мебинем. Дар вазни 81 кило ҳоло Акназар Назаров Саид Мухтор Расулов, паҳлавони умедбахши тоҷик Ғуломафрӯз Абдураҳмонов. Акнун чеҳраҳои нав ҳам ба майдон мебароянд, аммо Акмал Муродов бошад, дар миқёси ҷаҳон Ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Хоб, мубориза миёни паҳлавону намуна идома дорад. Ҳоло ҳолати кор ба golden score расид. Дар ҳолати муайян накардани ғолиб, пас маълум, пас маҷбур мешавад, ки Зариф Назриев golden score ё ҳисоби тиллоӣ кушояд. Golden score. Барои Расул Саидов ду шидо нишон дода Зариф Назриев. Дар ҳолати як маротибаи дигар нишон додам, пас тарки майдон хоҳад кард. Вазни то 81 кило. Дӯстони азиз, мубориза барои рохат баҳри ба даст овардани медали биринҷӣ. Ҳоло камарбанд ислом мекунанд паҳлавонон. Дар ҳолати ҳар дуро шиду нишон додам, пас Расул Саидов тарки майдон мекунад ва Расулов Умар бошад, ҳамин тариқ барои ба даст овардани медали биринҷӣ талош хоҳад кард. Барои рушд ва тавсияи фаъолияти соҳибкорӣ ба мо зарур аст, ки фаъолият ва маҳсулоти худро ба доираи мизоҷони эҳтимолӣ муаррифӣ намоем. Дар шароити рақобатпазирии бо суръати имрӯза чӣ гуна метавонем, ки маҳсулоти худро бо кадом роҳ шарикон ва сармоягузоронро пайдо намоем, дар шароите ки бозорҳо пур аз пешниҳодҳо шудаанд, аммо дар бораи онҳо хеле маълумоти кам аст? Дар чунин ҳолат ба мо платформае лозим аст, ки тавонем маҳсулоти худро озодона ба фурӯш гузорем, инчунин шарикони навро пайдо намуда, дар реҷаи вақти ҳақиқӣ аз тамоми гӯшаву канори дунё сармоягузоронро ҷалб намоем. Хушбахтона, чунин платформа вуҷуд дорад, ки он B2B TJ аст. B2B TJ барои соҳибкорон, сармоягузорон ва харидорон платформаи беназир мебошад. B2B TJ ин платформае мебошад, ки дар он шумо метавонед маҳсулоти худро пешниҳод намуда, бо мизоҷон ва шарикон муошират намоед. Дар B2B TJ саҳифаи худро кушода, сармоягузоронро ҷалб ва шарикони нави тиҷоратиро ҳам дар дохили кишвар ва ҳам берун аз он пайдо намоед. Инчунин таҳвилгаронро интихоб намуда, фаъолияти соҳибкории худро густариш диҳед. B2B TJ — имкониятҳои нав барои шумо. Лидс Юнайтед аз шӯҳратмандтарин бошгоҳҳо дар таърихи футболи Британия, қаҳрамонон ва ғолибони ҷому ҷоизаҳо дар Англия ва Аврупо. Лидс дорои яке аз базаҳои мухлисии калонтарину мақбултарин дар ҷаҳони футбол аст. Паҳлавонон дасту гиребони якдигарро медоранд. Саид Мухтор паҳлавон аст, ки солҳои охир дурахшаш хубтар аст. Ҳамчунин Ақназар Назаров паҳлавони номдори Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ҳоло Саид Мухтор Расулов ҳолати ладодани даст аз ҷониби Ақназар Назаров, ҳолати дар замин нигоҳ доштан. Саид Мухтор Расулов пои Ақназар Назаровро медорад ва ин мате аз ҷониби довари марказ. Ҳардо аз ҷой бармехезанд ва мубориза идома меёбад, дӯстони азиз. Дубора ин паҳлавонон инҷо ба фикрам Саид Мухтор Расулов дасташ каме лат бардошт. Ҳолати такрорро мебинем, чӣ гуна буд. Саид Мухтор Расулов канор мерафт ва Ақназар Назаров дасти рақибро ба самти дигар тоб дод. Бисёр ҳолати хатарнок барои Саид Мухтор Расулов буд. Бубинед, чӣ гуна ҳолати бисёр ҳам хатарнок метавонист, ки барои саломатӣ паҳлавонон халал расонад. Хоб, Ақназар Назаров ҳанӯз мунтазир аст, то Саид Мухтор Расулов ба майдон барояд. Дар ин ҷо сардовар аст, доварони канорӣ ҳастанд. Ҳоло Саид Мухтор Расулов назди табиб меравад. Дар ин ҷо довари ҷавон Носиров нишон медиҳад барои Саид Мухтор, ки назди табиб равад ва аз кӯмаки табибон истифода барад. Дӯстони азиз, ёдрас мешавам, ки ин набард набарди ниманиҳоӣ аст. Ақназар Назаров паҳлавон аст, ки дар гӯштини кураш хуб дурахш шудааст, дар гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ баромад кардааст ва дар шаҳри Ҳисор таҳти роҳбарии Аъзам, мураббии худ, бародарон Аъзам ва Сунат, ду паҳлавоне, ки дар шаҳри Ҳисор буданд, медурахшиданд. Ҳоло акнун дубора дар ин ҷо Зариф Назриев иброз мекунад аз талаби такрор ин ҳолатро ва дар ҳолати такрор ҳам мо бештар дидем, ки дар ин ҷо Ақназар Назаров. Хоб, дубора акнун гӯштин оғоз меёбад, дӯстони азиз. Саид Мухтор Расулов бармегардад ва рақобат баҳри роҳат ба қисмати финалӣ аст. Расулов, оҳо, вазаре хеле олӣ! Ақназар Назаров бисёр усули учиматро хуб ба кор мебарад. Ин амал метавонад, ки рақибро ба тахта пушт барад. Ақназар Назаров, ин паҳлавони ҷавон, акнун ҳоло бо як вазари ба пеш меравад. Ҳолати такрорро бубинед, чӣ гуна иштибоҳ кард Саид Мухтор. Даст дод ва камарбанд ҳам фақат даст аст, ки ин амал бисёр ҷолиб ва ҷаззоб пешкаш кардед. Офарин! Акнун Саид Мухтор ҳам ба ғазаб меояд. Барои ҷуброн кардани як вазаре барои Саид Мухтор лозим аст, ки дасту гиребон барзанад. Дигар роҳ нест. Ҳоло акнун ин паҳлавонон мубориза доранд. Ғайра ҳолатҳои ҷолибтар аст. Саид Мухтор ҳам остин медорад ва ҳаракатҳо аз ҳар ду ҷониб аст. Ақназар Назаров, Саид Мухтор Расулов, бубинед, боз иштибоҳи Саид Мухтор Расулов дар замин. Ин ду паҳлавоне, ки ҳар ду дар як донишкада таҳсил мекунанд, дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саидмумин Раҳимов, онҳо ҳар ду усулҳои якдигарро хуб медонанд, якдигар бошно ҳастанд, дар як толор ҳам ҳатто вохӯрданд, бисёр ҳолатҳои якҷо гӯштин ҳам гирифтанд. Хоб, дубора Саид Мухтор Расулов, Ақназар Назаров дур меравад. Фурсат ҳаст. Дубора онҳо барои пайдо кардани камарбанд, гиребон, дасти якдигарро мегиранд. Ҳуҷумҳои тарафайн. Саид Мухтор Расулов даст канда мешавад, каме фосилаи дуртар меравад, боз дубора бармегардад, аз гиребони рақиб бар медорад. Остини Саид Мухтор, остини Ақназар Назаровро доштааст ва Зариф Назриев инҷо назорат дорад. Ангушти Ақназар Назаров каме лат бардоштааст. Ҳоло ӯ акнун ба назди табиб меравад. Акнун ин навбат Саид Мухтор Расулов мунтазири рақиб мешавад, каме хаста ҳам метобад. Ин паҳлавони ҷавони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар миёни наврасон ва ҷавонон дар Қазоқистон, махсусан дар шаҳрҳои Алмато, собиқ шаҳри Остона ва ҳоло Назарбоев гӯштин гирифтааст. Дар намуди гӯштини ҷудо ҷоизадор ва ғолиби ин мусобиқаҳои байналмилалӣ шудааст. Соли 2016, 2015, 2016 дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаҳрамони ҷудои Тоҷикистон ба мақоми якум расидааст ва мубориза таваққуф. Ҳоло мунтазир аст то Ҳақназар Назаров баргардад ва мубориза бо ҳаҷмаи Зариф Назриев давом кунад. Назди табиб дуру дароз истодан барои Ҳақназар Назаров ба суди кор нахоҳад буд. Дар вазни то 81 кило мубориза барои роҳхат ба қисмати финалӣ рақобати ниманиҳоӣ аст байни Ҳақназар Назаров ва Саидмухтор Расулов. Акнун бармегардад Ҳақназар Назаров ва мубориза давом меёбад. Хуб, як вазари кори Ҳақназар Назаровро ба пеш бурдааст. Саидмухтор Расулов паҳлавони хуб аст, таҷрибадор аст, ӯ низ бояд эҳтиёткорона гӯштин гирад. Ҳарду паҳлавон дар вазни 81 қабл оҳо як вазари дигари панҷ баст мешавад. Ҳақназар Назаров билохира бо ду вазари ба қисмати финалӣ ҳамин тариқ финал рафт. Офарин, бовар кунед. Эпон сиайнаг бисёр ҳам сианаге саракитф карданд ва як даст ба кор меравад. Ин вазаре ва пеш аз ин вазаре дошт, ҳамин тариқ ду вазаре ба ипон мубаддал шуд ва ҳамин тариқ Ҳақназар Назаров дар қисмати финалӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, дар вазни 81 кило акнун ҷуфти навбатӣ барои ба даст овардани роҳхат гӯштин мегиранд. Амир Ҳамза аст паҳлавони, Амир Ҳамза Исломов аст паҳлавони шаҳри Душанбе, бар муқобили Оламафрӯз Абдураҳмонов гӯштин мегирад. Ҳоло Абдураҳмонов дар инҷо Зариф Назриев мунтазири ҷуфти навбатӣ аст. Ин бародари Муҳаммад Абдураҳмонов, сармураббии дастаи якачини Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо, ва ин бошад Амир Ҳамза Исломов аст, паҳлавони шаҳри Душанбе. Ҳар ду паҳлавон аз шаҳри Душанбе ҳастанд. Гӯштин оғоз шуд. Абдураҳмонов, Оламафрӯз Исломов, Амир Ҳамза. Амир Ҳамза Исломов пироҳани сафед бабар кардааст ва Оламафрӯз Абдураҳмонов бошад бо пироҳани кабуд гӯштин мегирад. Саидмухтор Расулов бошад барои ба даст овардани медали биринҷӣ бо Ҳамроз Раҷабов гӯштин мегирад. Ғолиби ин ҷуфт ба қисмати финалӣ меравад, ба Ҳақназар Назаров гӯштин мегирад ва касе аз ин ҷуфт агар шикаст хӯрад бо Умар Расулов барои ба даст овардани медали биринҷӣ талош мекунанд. Ҳоло гӯштин давом дорад. Оламафрӯз Абдураҳмонов онҳо дасту ба гиребон доранд, ҳеҷ як амалеро нишон дода наметавонанд. Барои ҳарду шидо Зариф Назриев нишон дод барои хуб гӯштӣ нагирифтанашон. Дубора ин ҷуфт барои баромадан ба қисмати финалӣ дасту гиребони якдигарро мекунанд. Ҳоло Зариф Назриев барои Абдураҳмонов Оламафрӯз шидои дуюмро нишон дод, ғайри қоида доштан. Акнун Исломов Амир Ҳамза як қадам ба пеш меравад. Рақиб ду шидо дорад. Гӯштини паҳлавонон идома мекунад. Оламафрӯз Абдураҳмонов ҳарду ду шидоӣ доранд. Дар ҳолати як шидои дигар нишон додан барои дилхоҳнавар, пас ӯ тарки майдон мекунад. Барои чӣ бошад? Оламафрӯз Абдураҳмонов паҳлавони хуб аст, аммо рақобатҳояш дуру дароз бо он шиду ҷамъбаст мегардад. Ин паҳлавонест, ки бояд таҷриба аз ҳунари бародараш гӯштини хуб ҳам гирад, яъне гӯштини ҷудоро ба сатҳи олӣ нишон диҳад, усулеро анҷом диҳад, то ин ки тамошобинон аз дидани усулҳо ҳаловат баранд. Пас агар рафту чунин дуру дароз тамом кунад, пас дар қисмати финалӣ низ гоҳе мушкилтар мешавад. Ҳоло акнун канор ҳам меравад. Чунки мухлисон аксаран мехоҳанд усулҳои зебои гӯштини ҷудоро бибинанд. Мухлисон ҳамеша мунтазир ҳастанд, ки то усули зебо бибинанд. Аз усули зебо онҳо ҳаловат мебаранд. Гаштаю баргашта ҳуҷумҳои тарафайн ба чашм мерасад. Ҳоло Зариф Назриев голден скорро ишора мекунад ва агар бо чунин шакл давом кунад, пас ҳатто дар голден скор низ пайдо кардани ғолиб дар вақтҳои аввалаш мушкил аст. Фақат шояд шидо дар ин ҷо ба яке аз ин паҳлавонон нишон додам рақобатро ҷамъбаст кунад, вагарна кор дуру дароз аст. Акнун билохира корро анҷом дод. Оламафрӯз акнун баъд аз ин гуфтаҳои мо билохира корро анҷом дод, ки ба қисмати финалӣ роҳ ёбад. Билохира ин паҳлавони 81 кило такя ба ҳунари бародараш Муҳаммад Абдураҳмонов ба қисмати финалӣ рафт ва рақиби ӯ бошад барои ба даст овардани медали биринҷӣ талош мекунад. Оламафрӯз Абдураҳмонов бо Акназар Назаров дар қисмати финалӣ гӯштин мегирад. Офарин! Ҳоло такрори ин усулро мебинем. Атаё тоши мегӯянд. Аноки лаб, тариқи пой. Офарин. Акнун Оламафрӯз Абдураҳмонов дар қисмати финал қарор дорад, дӯстони азиз. Вазни то 81 кило, фақат қисматҳои финал ва мубориза барои ба даст овардани медалҳои биринҷӣ боқӣ мондааст. Ҳоло шояд вазн иваз карда, дар вазни хоб 90 кило имрӯз ҳам гӯштин мегиранд, вазнҳои 90 кило, ва пас мо мунтазир мешавем, то ки ба майдон мебарояд. Дар вазни то 90 кило паҳлавонон 29 нафарро ташкил медиҳад. Дар вазни 81 кило ҳам 29 нафар буданд, ки мо барои шумо муаррифӣ кардем. Ва хуб, вазни то 90 кило, вазне ки Комроншоҳи Устопириён дар мусобиқаҳои байналмилалӣ Ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Комроншоҳи Устопириён, чун вазни 90 кило гуфтем, дӯстони азиз, ҳоло дар Олмон қарор дорад. Ӯ ба муолиҷаи дасташ машғул аст. Баъд аз грандсламе ки охирои маротиба Комроншоҳи Устопириён бояд мерафт ва ин паҳлавони тоҷик баъдан баргашт аз роҳ ва ба табобати дасташ рафтааст. Ман боварӣ дорам, ки Комроншоҳи Устопириён ба набард дар гӯштини ҷудо дар мусобиқаҳои минбаъда бармегардад. Ҳоло вазни то 90 килоро пешкаши мо мегардонанд. Мирзоев Раҳматулло, паҳлавони пироҳани сафед пӯшидааст, бо Раҳимов Исроил гӯштин мегирад. Вазни то 90 кило, дӯстони азиз. Мирзоев Раҳматулло, паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи шаҳри Душанбе, ва Исроил Раҳмонов бошад, ӯ низ намояндаи шаҳри Душанбе аст. Инҷо як усули хеле маъмули Исроил Раҳимов учи мата Раҳматулло Мирзоевро ба тахта пӯш бурд. Офарин. Бахтовар Бахтоваров Бобохонов, паҳлавони шаҳри Душанбе, Исроил Раҳмоновро дар давраҳои минбаъда интизор мешавад. Хуб, дӯстони азиз, акнун ҳолати такрорро мебинем ва баъдан бармегардем. Инҷо ҷуфти дуюм бояд ба майдон ворид шавад. Олим Авесов, паҳлавони Суғдӣ, бо Улуғбек Раҳимов, паҳлавон аз шаҳру навои тобеи марказ. Инҷо Сардоров Шарафган бо Раҳимов Шарофиддинро пешкаши мо карданд, дар ҳоле ки аз рӯи суратҷаласа бояд Олим Авезов бо Улуғбек Раҳимов мебаромад, шояд дар татами дигар бароянд. Ва Сардоров ҳоло ба мунтазир нест. Сардоров Шарафган, паҳлавони шаҳри Душанбе аст, бо Шарофиддин Раҳимов, паҳлавони Хатлонӣ, гӯштинро оғоз кардааст. Сардоров дар инҷо, паҳлавони шаҳри Душанбе, дар ҳол барои остин ва камарбанди рақиб пайдо кардан ба ҳуҷум гузашт. Шояд барои ин паҳлавони пироҳан кабуд шидои аввалро довар нишон диҳад. Аллакай нишонам дод. Аз ин хотир Шарафган Сардоров пеш меравад. Шарафганро бубинем, ки ҳоло рақибро гаштаю баргашта дар замин ноилоҷ мекунад, аз по мемонад, ба зону меафтонад. Ин маъноеро дорад, ки Шарафган Сардоров паҳлавони фаъолтар аст. Бояд шидои дуюмро барои ин паҳлавони пироҳани кабуд нишон дода пӯшида нишон диҳанд. Аллакай довар эҳсос кард, моро шидои дуюмро ҳам нишон дод, чунки Шарофиддин Раҳимов ин паҳлавони хатлонӣ гӯштин намегирад. Маротибаи дуюм аст, ки аз дасти рақиб мегурезад. Гурехтан аз дасти рақиб маънои шидоро дорад. Шидои сеюм ва ҳамин тариқ пирӯзӣ ба Сардоров насиб мешавад. Шерафкан Сардоров. Далер Бурчинов, паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, бо Оятуллои Қамар мубориза мебарад. Паҳлавони пироҳани сафед пӯшида Далер Бурчинов ҳоло бояд ба майдон ворид шавад. Дар муқобили ӯ яке аз паҳлавонони хуб Оятуллои Қамар мубориза мебарад. Одамон мунтазирем, аммо дар вазни то 90 кило боз Одинаев нишон додан барои мо инҷо. Одинаев Абдуҷаббор бо Раҷабалӣ Муҳаммадиев. Раҷабалӣ Муҳаммадиев ҳузур дорад ва рақиб дар ин ҷо нест. Шояд аз ин сабаб барои Раҷабалӣ Муҳаммадиев мустақиман пирӯзиро нишон диҳанд. Давраҳои аввал чӣ гуна аст, ки умуман паҳлавонро намебароянд ва мустақиман барои рақиб пирӯзиро нишон медиҳанд, дар ҳоле ки агар номнавис шудааст, пас барои чӣ намебарояд? Сараввал набарояд. Вақте ки номнавис шуд, бояд ҳатман ба майдон барояд ва ҳунари зебои худро барои мухлисон нишон диҳад. Акнун, дӯстони азиз, ба ҳар ҳол мо мунтазир ҳастем. Хуб, акнун ҷуфти навбати Меҳроб Тағои паҳлавони шаҳри Душанбе бо Муҳаммад Кабор Юсупов мебарояд. Юсупов ҳалол, эпони 100% аст. Офарин. Инҷо паҳлавони шаҳри Душанбе Меҳроб Тағои Муродов рақибро дар фурсати кӯтоҳтарин пушти пой поя гузошт ва бо натиҷаи баланди эпон дар инҷо пирӯз шуд. Меҳроб Тағои Муродов. Сад афсӯс, ки паҳлавони суғдӣ худро дигар дифоъ карда натавонист. Акнун рафта рафта вазни 90 кило бисёр ҳам сабук ҷамъбаст мекунанд. Абдулҳафӣ Муҳаммадӣ паҳлавони хатлонӣ аст бо Сабруллоҳ Ҳикматуллоев паҳлавони Душанбе муборизаро шурӯъ хоҳанд кард. Яъне Ҳикматуллоҳ Сабруллоҳ аст, паҳлавони шаҳри Душанбе аст. Ин паҳлавон, ин довари ҷавон, яке аз доварони ҷавони мусобиқот Қурбоналӣ Носиров аст ба ҳайси довар. Ин бошад Барои мо ҳоло акнун Олимшоев, Зафар Олимшоевро нишон медиҳанд. Дӯстони азиз, бубинед чӣ гуна аст. Хоб, Муҳаммадӣ дар табло нишон доданд, бо дарҳол Зафар Олимшоевро нишон доданд. Зафар Олимшоев барои мухлисон ва ҳаводорони гӯштини ҷудоин ошно аст. Зафар Олимшоев яке аз паҳлавононест, ки ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳони гӯштини самбо аст. Ин паҳлавони номдор ҳоло бо Саидмумин Алиев гӯштин мегирад дар вазни то 90 кило. Ҳоло бубинед, Зафар Олимшоев дасту чанголи бисёр пурқувва дорад. Ин паҳлавони 90 кило соли гузашта бар муқобили Ҷаҳонгир Маҷидов дар гӯштини миллии тоҷики гӯштингирӣ баромада буд. Бисёр ҳам гӯштини соли имсол буд, соли 2020, ва гӯштини хуб ҳам гирифта буданд бо Ҷаҳонгир Маҷидов. Ҳоло Ҷаҳонгир Маҷидов низ дар вазни то 90 кило гӯштин мегирад, аммо дар зергурӯҳи дигар аст. Зафар Олимшоев шояд барои Алиев чидои аввалро нишон диҳанд довари марказ. Ҳамин тариқ ҳам шуд. Носиров довари марказ барои Алиев аввалин шидоро нишон дод, барои гӯштӣ нагирифтан ва гирехтан аз дасту чанголи Зафар Олимшоев. Зафар Олимшоев ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳони самбо аст. Ин паҳлавони бисёр ҳам як ҳолати аҷиб буд, фақат камар истифода бурд Зафар Олимшоев, аммо сад афсӯс, ки дастро раҳо кард, вагарна рақиби ӯ ба тахтапушт мерафт. Фақат дастро раҳо кард ва раҳо кардани даст ин имконияти ӯро аз даст дод. Баҳрол, ҳоло вақт фурсат зиёдтар аст, ӯ пешсаф мебошад. Аз ҳаракатҳои ӯ мушоҳида кардан мумкин аст, ки Зафар хубтар гӯштин мегирад, қуввааш ҳам зиёдтар аст, аммо паҳлавони хатлонӣ бошад Алиев Саидмумин аз чанголи Зафар мегурезад. Аллакай ду шидо аст барои Саидмумин Алиев барои гурехтан аз чанголи рақиб. Як вазари барои Олимшоев ҳадя кардан. Ин паҳлавони шаҳри Душанбе дар гӯштини ҷудо таҳти роҳбари Шариф Сулаймонов машқ варзӣ мекард. Дар гӯштини ҷудо бошад, шояд барои Рауф Ҳикматов машқ варзӣ диҳад. Ҳоло Зафар дубора рақибро остин ва гиребон доштааст ва маълум аст, ки Алиф гӯштин намехоҳад гирифтан. Аз ин хотир Қурбонали Носиров довари марказ ҳаҷме ва мате мегӯяд ва маҷбур мешавад, ки агар бо чун шакл гӯштин гирад, Алиев шидои сеюмро ҳам барои диҳад. Ҳоло хулосаи худро мебарорад. Ҳардуро шидо медиҳад ва ҳамин тариқ Алиев тарки майдон мекунад ва Зафар Олимшоев ба набарди минбаъда меравад. Анамин пардофти камари Зафар аввал буд. Фақат дар он ҷо дастро раво кард, агар наметавонист ки бисёр натиҷаи олӣ нишон диҳад. Идрисов Меҳробон, паҳлавони шаҳри Душанбе, лаҳзаи рӯи навор буд бар муқобили Ғафурҷонов Баҳром, паҳлавони Рашт, муборизаро оғоз мекунанд. Паҳлавони водии Рашт кимонои кабуд ба бар кардааст ва Меҳробон Идрисов бошад, паҳлавони шаҳри Душанбе, бо пироҳани сафед гӯштин мегирад. Ҳоло дарҳол ин паҳлавононе ҳастанд, ки якдигарро хуб намедонанд, аз ин хотир имконият доранд дар ҳолати хуб надонистан пас гӯштин ҳам хуб мешавад. Ҳоло навбати дигар довари марказ ҳаҷме мегӯяд. Ягон шидо дар ин ҷо барои ин паҳлавон нишон надоданд, ҳарду баробар гӯштин гирифта истоданд. Пайваста ҳуҷумҳои пайдарпай паҳлавони пироҳани сафед пӯшида рақибро ба самти дигар мебарад. Як вазареро барои кор кардан ҳоло фурсат ҳам нашудааст. Шидои аввалро нишон доданд барои паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида ва мубориза идома дорад. Ғафурҷонов Баҳром гӯштӣ нагирифт, фурсати дуру дароз. Аз ин хотир довар марказ дуюмин шидоро барои нишон дод. Ҳоло дуюмин шидо ҳам шояд кору рафтори ӯро дигар кунад ва мубориза идома ёбад. Бо ду шидо дар ҳолати нишон додани ду шидо барои рақиб, Идрисов, паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи шаҳри Душанбе, ба пеш меравад. Маълум аст, ки Идрисов паҳлавони хуб аст. Аз ҳаракатҳои маълум аст, ки ин паҳлавони хуб гӯштини нағз мегирад. Ҳоло ҳеҷ натиҷае ба чашм намерасад. Идрисов дар ин ҷо бибинед, на инҷо ба фикрам дар ҳолати такрор ягон имтиёз нест, фақат барои кор накардан. Инҷо маълумот ки вазни 90 кило ва ҳеҷ натиҷае Агар бигӯем, фақат ҳолатҳои шидо ин тақдири рақобатро ҳал кард. Дӯстони азиз, акнун дар вазни то 90 кило ҳоло ҷуфти навбатӣ ба майдон мебарояд. Дар вазни мазкур ҳамчунин паҳлавонони номдор ба мисли Ҷаҳонгир Маҷидов қарор дорад ва дигар паҳлавононе ҳастанд, ки вазни 81 кило гӯштини хуб ҳам хоҳанд гирифт. Хуб, акнун инҷо Рустам Хуҷаев, паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи бадахшонӣ аст, ба майдон мебарояд. Бар муқобили бояд Комрон Карликов барояд. Комрон Карликов паҳлавон аст, Душанбе аст. Аслан ин паҳлавон паҳлавони ноҳияи Ёвон маҳсуб мешавад. Чун сухан дар бораи паҳлавонони ноҳияи Ёвон рафт, бояд тазаккур дод, ки дар ноҳияи Ёвон низ гӯштини ҷудо, махсусан гӯштини миллии тоҷикӣ, гӯштингирӣ хеле ҳам рушду равнақ кардааст. Дар он ҷо паҳлавонони номдор гӯштин мегиранд. Комрон Карликов Комрон Карликов паҳлавон аст, ки дар ноҳияи Ёвон хеле номдор аст. Федератсияи ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон барои гузарондани ин мусобиқот тамоми ҳастаи худро ба кор додааст ва ин нахустин мусобиқотест, ки дар сатҳи баланд дар чунин қасри бошукӯҳ баргузор мегардад. Ман дар назар дорам, мусобиқоти кишвар аст, ки дар ин толори бошукӯҳ бо ширкати паҳлавонони номдор. Бале, Комрон Карликов ба тахтапӯш рақибро афтонд. Чун дар бораи Комрон Карликов иброз кардем, дар ноҳияи Ёвон, чӣ тавре ки боло қайд кардем, ин паҳлавони ноҳияи Ёвон машқварзӣ мекунад ва дар он ҷо гӯштини ҷудо ҳам рушд кардааст, махсусан бо дастгириҳои Баҳриддин Ҷурахонов дар чандин толорҳо дар ноҳияи Ёвон кушода шудааст ва чунин паҳлавонони номдор, мин ҷумла Комрон Карликовро тарбия кардааст. Ҳамчунин дар толоре, ки дар он ҷо Карликов машқварзӣ мекунад, яке аз мураббиёни хуб Рустам Юсупов, шогирдонаш ҷоизадори медали биринҷии Ҷоми Ҷаҳон Субҳон Юсупов, ҳамчунин Шерафган Абдураупов, Суҳайл Зоиров ва Дилшод Раҳимов машқварзӣ мекунанд ва дигару дигар ҳастанд. Садам Ализода аст. Ва ин маълумоте буд дар бораи паҳлавонони ноҳияи Ёмон, ки болотар қайд кардем, ки бо дастгириҳои Баҳриддин Ҷурахонов, яке аз чунин соҳибкороне, ки барои тарбия кардани паҳлавонони асир, мо қасам мехӯрем бо чунин мардони родмарди кишвар, ки барои тарбия кардани паҳлавонон саҳмгузорӣ мекунанд. Аслан варзиш ҳамин аст. Хуб, Бегназаров бе набард дар ин ҷо барои мунтазир. Хуб, дӯстони азиз, акнун рафта рафта набарди паҳлавонон зиёдтар мешавад. Тимур Раҳимовро мебинем, бародари худро баровардааст. Ҳоло бародари Тимур Раҳимов, яке аз паҳлавонони умедбахш, яке аз гӯштингироне, ки дар вазни то 90 кило шояд дар пайравӣ аз ҳунари бародари худ гӯштини хубро нишон диҳад. Ин довар довари ҷавон аст, Носиров Қурбоналӣ мунтазир аст ҳоло баромади паҳлавононо. Агар Ман ба кадом хотир гуфтам, дӯстони азиз, дар бораи рушду равнақи гӯштини ҷудо, махсусан гӯштини ҷудо дар асоси анамон пояи асосӣ ё зинаи асосие ки гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ аст, аз ҳамон ҷо шурӯъ мегардад. Ноҳияи Ёвон барои чӣ гӯштинаш гӯштини ҷудо ҳам рушд мекунад? Ба хотире ки дар он ҷо гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ хеле ҳам рушд кардааст ва чунин мардони сахӣ, ки барои тарбия кардани паҳлавонони асил ба мисли Баҳриддин Ҷурахонов аст, метавонанд, ки аз ҳамин фурсат, яъне аз гӯштини миллӣ, паҳлавонон чеҳраҳои ҷавонро пайдо кунанд ва ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар кунанд. Ин ширкатҳое, ки барои мо дар мусобиқоти мазкур саҳмгузор аст, Сиёма, яке нӯшидани оби Сиёма паҳлавонони ҷаҳон, паҳлавонони номдорро тарбия мекунад. Оби сафо, мусаффои Сиёма барои ҳаракат, барои омӯзиши усулҳо, барои паҳлавонҳо судовар аст. Пас оби Сиёмаро нӯши ҷон кунед ва дар майдони диловарӣ ҳунари асили тоҷикӣ нишон диҳед, чунки ин об оби тиллоӣ аст. Хоб, дӯстони азиз, ана ин маҷмӯаи бузурги варзишӣ ё ба қавли дигар ин қасри теннис ва намодҳои обӣ аст. Ин афсона буд барои паҳлавонони тоҷикҳоро. Афсонаро бо чашми худ мебинем. Дар миқёси ҷаҳон гӯштин мегирифтанд ва орзу мекарданд паҳлавонони мо, ки дар чунин қасрҳои бошукӯҳи замонавӣ баромад кунанд. Бовар кунед, дохили қаср тобистон, берун замистон ҳатто аст. Хуб, ҳамин аст даврони соҳибистиқлолии кишвар ва самараи ин давроне, ки имрӯз роҳбарии онро сарвари муаззами кишвар, пешвои муаззам муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ӯҳда дорад. Ва аҳсан ба раиси шаҳри Душанбе барои обод корӣ, созандагӣ ва муҳайё сохтан барои паҳлавонони кишвар. Дар фазои соҳибистиқлолии кишвар гӯштин мегиранд. Тимур аст, Карликов аст, Комрон аст, Беҳрӯз аст, дигару дигар аст. Ҳамин аст, гӯштин аст, дар маҷмӯъ паҳлавонӣ аст. Дӯстони азиз, биёед бармегардем ба набарди паҳлавонон. Дар ин ҷо паҳлавони шаҳру навоҳии тобеи кишвар гӯштин мегирад дар вазни то 90 кило. Сардоров паҳлавонест, ки бо пироҳани кабуд мебарояд. Раҳимов Улуғбек бошад, паҳлавони номии кишвар, агар бигӯем, хато намекунем, паҳлавонест, ки бо бародари худ Тимур Раҳимов, Улуғбек Раҳимов. Ҳоло пайваста Тимур Раҳимов бо рақиб гӯштин мегирад. Тимур Раҳимов ҷоизадори гран-при мусобиқоти байналмилалӣ аст дар намуди гӯштини ҷудо, ҳамчунин ҷоизадори чемпионати Осиё аст. Бояд дар даври аввал Улуғбек Раҳимов бо Олим Авезов гӯштин мегирифт, ҳарчанд мо он рақобатро надидем, дар даври аввал буд. Хоб, дӯстони азиз, акнун Раҳимов Улуғбек ҳоло шояд такя ба таҷрибаи бародари худ кореро анҷом диҳад. Ман чиро мехостам иброз кунам? Ҳоло дар ноҳияи Рӯдакӣ паҳлавонони номдор ҳастанд. Бубинед, ҳоло партофти паҳлавони пироҳани сафед пӯшида Улуғбек Раҳимов, бародари Тимур Раҳимов, дар муҳлати кӯтоҳтарин рақибро ба тахтапушт афтонд. Ва ноҳияи Рӯдакӣ макони асили тарбия, яъне асили хокпарвари ҷавонпаҳлавонпарвар аст. Дар он ҷо Расул Боқиев ба ӯ расидааст. Ҳоло Тимур Раҳимов низ дар мактаби варзишии Боқиевҳо тамрин мекунад. Ин паҳлавони сангинвазн ҳоло бародари ӯ Улуғбек Раҳимов аст, ки дар ин ҷо пеш аз муҳлат муваффақ мешавад. Яке аз паҳлавонони дигар Отамурод аст. Дар он ҷо дар вазни сангин Отамуродро мо мехостем дар чемпионати имрӯза бубинем. Он паҳлавон дар ноҳияи Рӯдакӣ дар мактаби варзишӣ Боқиевҳо тамрин мекунад. Отамурод низ яке аз паҳлавонони сангин вазн, бисёр ҳам гӯштини хуб мегирад. Ман аз дидори гӯштини Отамурод, ин дастпарвари мактаби Боқиевҳо, ҳаловат бурдам. Ҳатто дар паҳлӯи Расул Боқиев аз ҳамон солҳо тамрин мекард. Отамурод паҳлавоне буд, ки бо Расул Боқиев дар якҷоягӣ барои бозиҳои Олимпӣ Пекин ӯро тайёр карда буданд. Паҳло ба паҳло машқ мекард. Худоназар Боқиев мураббие буд, ки ҳамеша Отамуродро тарғиб мекард, ташвиқ мекард, ӯро ҳамчун фарзанд медонад, медонист ва ҳоло Отамурод низ дар гӯштини милли ҳунарнамоӣ мекунад. Федератсияи ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон, дӯстони азиз, ин қаҳрамони Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудоро пешкаши шумо мегардонад тариқи шабакаи варзиш бо сифати HD. Моро ҳамроҳ бошед. Ин толори бошукӯҳ ва Зариф Назриф назар дорад ба самти чап ва рост, мунтазири ҷуфти навбатӣ аст, ки ба майдон мебарояд ва онро ҳакамӣ хоҳад кард. Ин маҷмӯаи бузурги варзиши, қасри теннис ва намудҳои обӣ аст дар шаҳри Душанбе. Кас бовар надорад, шояд берун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон моро касоне тамошо кунанд, ки ин мусобиқоти имрӯзаи чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо дар кадом қасри бошгоҳ аст. Ин на хориҷи кишвар, балки шаҳри Душанбе аст, ки қабои идона ба бар кардааст. Анамин қасри бошукӯҳ, бубинед, як фазои бисёр ҳам зебо, як қабои варзишӣ, як фазои озод ҳам барои мухлисон, ҳам барои паҳлавонон, ҳам мо барои мо шореҳон дар ин ҷо шароит фароҳам овардааст. Мо ҳудуди 50 метр, шояд зиёдтар аст, паҳлавонон дур ҷой дошта бошем, аммо бо шароити муосир ин толор барои мо паҳлавононро ҳудуди 30 сантиметр наздик нишон медиҳад. Зариф Назриф, довари дараҷаи байналмилалӣ Ҷаҳонгир Маҷидовро мебинем, қадам мезанад бо анамун мураббие, ки мо дар бораи ӯ маълумот додем. Дӯстони азиз, Ҷаҳонгир Маҷидов акнун мебарояд бо Ато Аббос, довар аз Ҷумҳурии Исломии Эрон. 11 сол тими наврасон, 8 соли дигар тими ҷавонони Эронро машқ додааст ва ҳамчунин ба ҳайси сармураббии тими кишвар кор кардааст. Ҷаҳонгир Маҷидов, паҳлавони пироҳани сафед пӯшида, дар ҳол ҳоло мон Ҷаҳонгир, ки ман ба муаррифии шумо гузорам, баъд усул анҷом диҳед. Хуб, Ҷаҳонгир Маҷидов гӯштин мегирад. Ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида бо Тағои Муродов гӯштин мегирад. Инҷо анамон мураббии эронӣ, ки мо Ато Аббос дар борааш маълумот додем. Ин ҳудуди 70 нафар наврасу ҷавон дар толори як вазаре барои Ҷаҳонгир Маҷидов ҳадя мекунад. Ҳоло Ато Аббос, мураббие, ки ҳудуди 70 наврасу ҷавонро дар толори Ором, ном Ором аст, аммо дар он ҷо паҳлавонони номдор, дар толор ором аст, аммо дар мусобиқот нооромона гӯштин мегиранд. Дар миқёси ҷаҳонам Ҷаҳонгир Маҷидов борҳо Ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ кардааст. Дар қаҳрамони ҷаҳони гӯштини ҷудо байни наврасон хоб дурахшидааст ин паҳлавони тоҷик. Ҷаҳонгир Маҷидов паҳлавони хуб аст, гӯштини хубам мегирад. Чанде қабл дар Ҷумҳурии Озарбойҷон буд, дар он ҷо таҳсил мекард ва ҳунарашро нишон медод. Ҳоло Аббос, Ато Аббос мегӯяд: ором бош, чун толор ором бош, аммо баъзан ҳолатҳо суръатро аз даст надеҳ. Бародари Хуршед аст Ҷаҳонгир Маҷидов. Меҳроб Тағои Муродов гӯштин мегирад. Меҳроб Тағои Муродов паҳлавони суғдӣ аст, душанбегӣ аст, мазарат. Дар даври аввал паҳлавони суғдиро шикаст дода буд, аммо дар муқобили Ҷаҳонгир ин паҳлавони пироҳани пӯшида каме заифтар аст. Бубинед, Ҷаҳонгир дубора ӯро аз майдон мебарорад. Зариф Назриф маҷбур мегардад, ки шидои дуюмро ҳам барои нишон диҳад. Ато Аббос бошад, тариқи даст ишора мекунад барои Ҷаҳонгир Маҷидов, мефаҳмонад. Мубориза акнун ранги дигар гирифт. Рафта рафта Ҷаҳонгир Маҷидов низ фаъолтар мешавад, рақибро наздик меорад барои анҷом додани усулҳои худ, рақибро мебарад. Ин дуюмин шидоро бояд Зариф Назриев ҳатман барои рақиби Ҷаҳонгир Маҷидов нишон диҳад. Меҳроб Тағои Муродов барои дасткашӣ аз усулҳои Ҷаҳонгир Маҷидов шидои дуюмро довари марказ Зариф Назриев барои ӯ нишон дод. Ҳоло дубора Ҷаҳонгир Маҷидов Дасти чапи рақибро доштааст, барои пайдо кардани дасти рост кӯшиш кард ва ин лаҳза барои ҳунари худ нишон додан боз рақибро аз маркази майдон, аз минтақаи зард берун мекунад. Аз минтақаи зард берун шудан маънои камфаъолиро нишон медиҳад. Ҳоло гаштаю баргашта Меҳроб Тағои Муродов аз маркази майдон дур меравад ва ин хансоки маки аст. Се шидо ва Ҷаҳонгир Маҷидов ба давраҳои минбаъда роҳ меёбад. Дӯстони азиз, акнун яке аз довталабон барои ба даст овардани медали тилло шояд Ҷаҳонгир Маҷидов бошад. Ин фақат шояд. Аммо дар вазни Ҷаҳонгир Маҷидов дигар паҳлавонони номдор ҳам қарор доранд. Сабруллоҳ Ҳикматуллоев, паҳлавони пироҳани сафед пӯшида, паҳлавони хатлонӣ аст. Ин паҳлавони шаҳри Душанбе аст. Ин яке аз паҳлавонест, ки ҳунари шоиста дорад ва бар муқобили ӯ Зафар Олимшоев мебарояд. Зафар Олимшоев барои ҳамагон маълум аст, чӣ гуна паҳлавон аст. Паҳлавонест, ки дар миқёси ҷаҳони гӯштини самбо гӯштин гирифтааст, борҳо ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳони гӯштини самбо аст. Зафар Олимшоев ҳамчунин дар самбои муҳорибавӣ ва ба қавли дигар самбои расмӣ ҳам мегӯянд мубориза бурдааст. Акнун солҳои охир ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида рӯй овардааст ба гӯштини миллии тоҷикӣ ва ҳамчунин ба гӯштини ҷудо. Зафар Олимшоев, паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида, бар муқобили ӯ мебарояд Сабруллоҳ Ҳикматуллоев. Ало иштибоҳи Зафар буд ва Зафар акнун шакли дигарро пеша кард. Акнун ҳолати доштан бисёр ҳолати аҷиб аст, метавонад. Оҳо, Ҳикматуллоев Сайфулло аз ин вазъи мураккаб худро берун кард. Сабрулло Ҳикматуллоев. Зафар Олимшоев як шидо дорад аз ҷониби Зариф Насриев. О, нигоҳ кунед, дар инҷо Хуршед Маҷидов, бародари Ҷаҳонгир Маҷидов нишастааст. Ман боварӣ комил дорам, ки дар ҳолатҳои таваққуф баъдан коргардони мо ба Хуршед Маҷидов рӯй меорад. Мо дар бораи ӯ ҳам маълумот хоҳем дод. Хоб, Зафар Олимшоев ҳоло ҳаракат дорад. Рақиби ӯ Сабруллоҳ Ҳикматуллоев паҳлавони номдор аст. Дар шаҳри Душанбе борҳо дар гӯштини миллии тоҷикӣ, гӯштингирӣ ва гӯштини ҷудо ҳам хуб дарахшидааст. Ин паҳлавони шаҳри Душанбе, ҳар ду ҳам Душанберо муаррифӣ мекунанд. Ва ҳоло бубинед ҳолати на пойро дод аллакай Сабруллоҳ иштибоҳ кард. Хуршед Ҷаҳонгир, Хуршед Маҷидов, бародари Ҷаҳонгир Маҷидов дар инҷо ҳузур дорад. Яке аз паҳлавононест, ки дар як паҳлӯи фарзанди устодаш Иззат Худоев нишастааст. Муҳаммад Худоев буд паҳлӯи. Хоб, оҳоҳо, акнун Сабруллоҳ Ҳикматуллоев бесаброна ҳуҷум мекунад ба самти рақиб. Ин паҳлавони 90 килоа ҳуҷум мекунад пайваста. Рақобати ин ду паҳлавон аз рӯи натиҷа ҳоло мусовӣ бар ин мегузорад. Ҳар ду паҳлавонон пурқувват ҳастанд, ҳам Зафар, ҳам Сабруллоҳ. Сабрулло Ҳикматуллоев корро дар замин анҷом дода натавонист, хост сари китф Сеянагиро ба кор бурад, аммо муваффақ нагардид. Зафар Олимшоев бисёр паҳлавони пурқувват аст. Аз рӯи физикӣ ҳам қувваи бисёр бештар дорад нисбат ба рақибон. Ам Сабрулло ҳам аз рӯи қаду қомат маълум аст, ки ин паҳлавони сангинвазн шояд аз ин пас дар вазни то 100 кило ҳам гӯштин гиранд, чунки аллакай маълум аст, ки дар вазни 90 кило гирифтан барои онҳо. Оҳо, ҳуҷуми навбатӣ Зафар Олимшоев буд. Шояд Зариф Назриев ҳаракатҳои фаъоли Зафар Олимшоевро ба назар гирад ва барои Сабрулло Ҳикматуллоев ҳоло имконият медиҳанд, ки гӯштин гирад. Вақти асосӣ камтар аз як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. Гӯштин анқариб ки баробар мегузарад. Як ҳаракати дигар аз ҷониби Сабрулло. Зафар Олимшоев бошад, рақибро намегузорад ҳаракат кунад ва самти дигарро пеша мегирад. Кор дар замин. Сабрулло ҳоло Зариф Назриев барои ислоҳ кардани камарбанд ишора дорад ба Сабрулло. Ҳикматуллоев Зафар Олимшоев ҳуҷумҳои навбати худро дар муқобили рақиб нишон додани аст. Ин паҳлавони 90 кило Ҳикматулло бошад, Сабрулло Ҳикматуллоев бошад, каме канор рафт. Ҳоло ҳисоби тиллоӣ боз гардид барои ин паҳлавонон ва мубориза миёни онҳо идома мекунад. Хоб, Сунатулло Ҳикматуллоев аз ҷониби Зариф Назриев шедои аввалро барои нишон доданд ва муборизаи ин паҳлавонон идома меёбад. Зафар, Сабрулло самти дигар баробари қувваҳо миёни ин паҳлавонони 90 кило ба назар мерасад. Шояд ҳолатҳои тасодуф рух диҳад. Бубинед, Зафар ҳаракати ҷолибро анҷом дод, аммо то охир ин корро ба сомон нарасонд. Дар ҳолати то охир агар ҳаракат мекард, шояд дар ин ҷо муваффақ мешуд. Зафар дубора бармегардад. Зариф Назриев, Сабрулло каме хаста шудааст. Зафар бошад, пайваста барои пайдо кардани гиребон ва остини рақиб ҳуҷум мекунад. Ҳаракатҳои бардурӯғ аз ҷониби ҳар ду паҳлавон низ ба чашм мерасад, махсусан аз ҷониби Сабрулло Ҳикматуллоев. Ҳудуди 4-5 дақиқа гӯштин гирифтан барои ин паҳлавонон каме мушкилӣ овардааст. Ҳоло Зариф Назриев дубора барои ислоҳ кардани камарбанд ба Сабрулло Ҳикматуллоев ишора кард. Ҳаҷмаи навбатӣ Зариф Насриев, Зафар Олимшоев пироҳани кабуд тариқи дасти чап барои гиребон пайдо кардани гиребони рақиб пофишорӣ мекунад ва Сабрулло фикрам ҳосиларо дуртар мебарад. Ӯ низ гиребони Зафарро мустаҳкам доштааст ва Зафар бошад, дар инҷо барои пайдо кардани камарбанд кӯшиш кард, ҳарчанд камарбанди рақибро дарёфт накард ва дубора ҳоло гӯштинро оғоз мекунанд бе ҳаҷмаи Зариф Назриев, чунки матӣ набуд. Дубора онҳо барои камарбанд ва пироҳани якдигар пайдо карданд. Мате аст ва Зафар Олимшоев ҳуҷум кард. Инҷо мате шуд. Зариф Назриев ҳаҷме мегӯяд бешидо дар голдоскор ман назар дорам. Ҳар дар ҳоле ки ҳар ду пеш аз ин шидо доштанд дар вақти асосӣ. Зафар дубора сари китф, аммо рақиб ӯро аллакай омӯхтааст. Қувваи Зафар барои сари китф каме намерасад. Дубора аз ин қасри бошукӯҳ навори ҷолибе барои мо пешкаш мегардад. Дӯстони азиз, ки ёдрас мешавем, дар шаҳри Душанбе воқеъ гардидааст. Навакак дари хешро барои дӯстдорони намудҳои варзиш боз кардааст. Ин аввалин чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди Олимпия аст, ки дар ин қасри бошукӯҳ баргузор мегардад. Рӯзи дуюм аст. Аллакай паҳлавонони то 73, 81 ва то 90 кило мубориза мебаранд барои ба даст овардани унвони қаҳрамони Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо риштаи Олимпӣ. Федератсияи ҷудо дар якҷоягӣ бо телевизиони варзиш сифати HD моро тамошо кунед ва муҳим аз ҳама мустақиман ҳамчунин телевизиони футбол ҳам аст. Коргардон дар ҳоле ки мо аз шабакаи телевизиони футбол низ сухан мегӯем. Футбол низ бародари гӯштин аст барои мардуми тоҷик. Хуб, акнун ҳуҷуми навбатӣ аз ҷониби Сабруллоҳ буд. Қисмате аз мухлисон садо мекунанд барои Зариф Назриев. Шидои навбатиро муқаррар кунед. Барои Олимшоев Зафар шидои навбатӣ 2 шидо дод. Барои Сабруллоҳ Ҳикматуллоев бошад 1 шидо табло нишон додааст. Баъзе аз мухлисон ҳатто талаб доранд, ки муқаррар кунанд, муайян кунанд. Ҳоло мате Зариф Назриев инҷо се шидо барои Зафар Моримшоев ва ҳамин тариқ Сабруллоҳ Ҳикматуллоев ба қисматҳои минбаъда роҳ ёфт. Акнун бармегардем, дӯстони азиз, ба набарди паҳлавонони вазни 90 кило. Боз дигар паҳлавоном Комрон Карликов, ҳоло паҳлавони шаҳри Душанбе, паҳлавоне ки сарчашма аз гӯштини миллии тоҷикӣ, гӯштини ноҳияи Ёвон ба гӯштини ҷудои шаҳри Душанбе омадааст. Бар муқобили Карликов мебарояд Идрисов, Меҳрубон Идрисов. Меҳрубон Идрисов паҳлавони пироҳани сафед аст. Комрон Карликов амоно бо пироҳани кабуд гӯштин мегирад. Дар даври аввал низ бо пироҳани кабуд ба майдон баромада буд ин паҳлавони 90 кило аз сулолаи паҳлавони Карликово ноҳияи Ёвон аст. Ин паҳлавон дар гӯштинҳои миллӣ хуб дурахшидааст, махсусан дар ноҳияи Ёвон дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ. Бо ҳунари асилаш дили ҳазурон мухлисро шод кардааст Комрон Карликов. Ҳоло акнун мебинем, Комрон Карликов бар муқобили рақиби хеш Меҳрубон Идрисов чӣ кореро анҷом дода метавонад. Меҳрубон Идрисов паҳлавон аз шаҳри Душанбе аст. Мо бо Муҳаммад Абдураҳмонов доир ба баргузории ин мусобиқот пеш аз ин нишаста будем. Муҳаммад Абдураҳмонов иброз карда буд, ки 16 даста аз шаҳри Душанбе дар ин ҷо ширкат меварзад. 4 даста аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, 4 даста аз вилояти Суғд, 4 даста аз вилояти Хатлон, 4 дастаи барои паҳлавонони се вилоят доданд ва ҳамчунин 2 даста барои тими водии Рашт, ҳамчунин 2 дастаи дигар барои шаҳру тобеи марказ, шаҳру ноҳияи тобеи марказ. Рӯзи аввал 66 кило, рӯзи дуюм имрӯз яъне 73, 81, 90 кило ва фардо бошад вазни 100, ҷамъи 100. Ҳамчунин ҳайати дастаҳо мубориза мебаранд ва ҳамчунин бори аввал дар таърихи чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон бонувон ҳунарнамоӣ мекунанд фардо. Комрон Карликов пайваста рақибро дар замин самти дигар мебарад, ҳолатҳои буғӣ кардан мехоҳад, тариқи гиребон рақибро буғӣ кунад ва аз ин ҳолат Идрисов Меҳрубон худро канор бурдани аст. Ҳоло мунтазир аст Комрон Карликов то ин ки рақиб дасту бозу омода судад бар муқобилаш. Хоб, як ҳуҷум аз ҷониби Идрисов буд ва Идрисов инро натавонист, ки ба хубӣ анҷом диҳад. Ҳоло акнун Комрон Карликов дасти рақибро пайдо кардани аст, аммо рақиб инро эҳсос кард ва худро дар ҳол аз ин ҳолати мураккаб халос кард. Комрон Карликов кӯшиш дорад, ки пойро раҳо кунад ва ҳолати бале, ҳолати нигоҳ доштан дар замин барои муяссар гардад. Хоб, акнун аз ин фурсат истифода мебарад Комрон Карликов, паҳлавони они такя ба ҳунари гӯштини миллиаш. Ҳоло инҷо рақибро зери чангол қарор медиҳад. Ин паҳлавони ноҳияи Иёбон маълум аст, ки 20 сония пушти сар шуд ва Комрон Карликов рохати даврҳои минбаъдаро пайдо кард. Ӯ моҳирона, ба қавли дигар, моҳирона дар ин набард пирӯз шуд. Аслан чунин аст, дар ҳоле ки аз ноҳияи Ёвон аз гӯштинҳои миллӣ сарчашма гирифтааст, пас имрӯз бояд ӯ дар гӯштини ҷудо низ такя ба ҳамон гӯштинҳои миллии тоҷикӣ моҳирона барояд. Офарин! Ин Ҳамза Раҳматов яке аз ровиёни гӯштини миллии тоҷикӣ доимо тарғиб аз ҳунари Комрон Карликов ва паҳлавонони ноҳияи Ёвон мекард. Хоб, ба ҳар ҳол Комрон Карликов дар ин ҷо пирӯз шуд. Ҳоло ҷуфти навбатиро мебинем, дӯстони азиз. Ин Фаридун Холзода аст. Холиқзода Фаридун паҳлавони шаҳри Душанбе бар муқобили Бекназаров Акмал мебарояд. Ҳар ду паҳлавон шаҳри Душанберо муаррифӣ мекунанд. Бекназаров Акмал ва Фаридун Холиқзода. Ҳоло Холиқзода Акмал, Акмал Муродов дар вазни то 81 кило. Чун Акмал гуфтем, дубора аз ҳунари Акмал Муродов ёдрас мешавем. Паҳлавони ҷавони тоҷик дар вазни 81 кило дар миқёси ҷаҳон Ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Ҳоло ин Акмал Бекназаров аст, на Акмал Муродов аст. Ин нафарест, ки таҳти роҳбарии Ахмедов Яке аз мураббиёни комёби Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва Ғолибзода Фаридун. Оҳо, офарин, ана ин аст, таётоши аст. Дигар ҳуҷҷат барои нигоҳ кардан нест. Дар ин ҷо Акмал Бекназаров дар муҳлати кӯтоҳтарин рақибро ба тахта пушт меафтонад. Офарин, мешавад ин чунин ҳолатҳо. Ин усули зебои гӯштини ҷудо аст, кас аз диданаш роҳат мекунад. Аҷаб ҳаловате дорад партофти зебо. Ҷуфти ваз мегардад, дӯстони азиз. Атураев Шаҳбоз, паҳлавони шаҳри Душанбе, ана бо ин Сайҷамол Алимардонов мебарояд. Шаҳбоз Тураев паҳлавонест, ки таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров машқ варзӣ мекунад. Сайҷамол Алимардонов бошад паҳлавони дар вазни то 90 кило таҳти роҳбарии Резкиддин Раҷабов гӯштини ҷудоро машқ мекунад. Ду паҳлавонест, ки якдигарро хуб медонанд, ҳам Шаҳбоз Тураев, ҳам Сайҷамол Алимардонов. Мубориза дар давраҳои аввал оғоз шуданд. Оли Алимардонов, бубинед, пушти пои рақиб зарба задам, ба партофтани рақиб ҳуҷум мекунад ва фаъоли Сайҷамол Алимардонов дар муқобили Тураев Шаҳбоз ба чашм мерасад. Шаҳбоз Тураев низ паҳлавони умедбахш ҷавон аст. Агар техникаи мураббии худ Шералӣ Бозоровро ба кор барад, шояд то ҷое пеш равад. Шералӣ Бозоров техникаи баланди гӯштини ҷудоро дошт, дар вазни то 81 кило ҳунари шоиста нишон медод дар миқёси ҷаҳон. Алимардонов бисёр чолокона ба самти рақиб назар мекунад. Сипарӣ гардидани як дақиқа, камтар аз як дақиқа ҳоло шидорро барои паҳлавонони нишон надодааст. Шаҳбоз бошад канор меравад. Алимардонов ба ҳуҷум мегузарад. Бубинед, Алимардонов сари китф, офарин, як вазариро довари марказ барои Сайҷамол Алимардонов нишон медиҳад. Ҳоло мате шояд дубора ин ҳолатро бубинанд, чун чӣ гуна буд. Шарикони мо дар пахши барномаи мустақимӣ, дар гузориш мустақими мо анамин ширкатҳои 55 ҳаматарафа ва дигар ширкатҳои ватанӣ ҳастанд, ки барои баргузорӣ кардани мусобиқот саҳми арзишманди худро мегузоранд. Хоб, Шаҳбоз дубора ҳоло Алимардонов ба фикрам дасташ лаб бардошт. Чӣ гуна буд, ки назди табиб меравад? Хоб, баъд аз на Алимардонов мегӯяд ман хуб ҳастам, боз пас бармегардад ба майдон ва наварди паҳлавонон давом мекунад. Дубора Сайҷамол Алимардонов дасти рост ва чапи рақибро меқабонад дар ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Офарин, офарин, дигар ҳуҷҷат барои шарҳи нест. Ин ду вазари ба ипон мубаддал шуд ва Сайҷамол Алимардонов бемушкилӣ ба давраҳои минбаъда рафт. Сайҷамол Алимардонов метавонад, ки аз ин пас рақибони пурзӯрро истиқбол гирад. Аммо дидори партофтҳои Сайҷамол Алимардонов хеле ҷолиб ва ҷаззоб аст. Акнун Улуғбек Раҳимов Ҳоло рақиби навбатии хеш Раҳимовро истиқбол мегирад. Исроил Раҳимов, паҳлавони пироҳани сафед пӯшида, бар муқобили Улуғбек Раҳимов, бародари Тимур Раҳимов, мубориза мебарад. Ин ду паҳлавони 90 кило рақобатро оғоз карданд. Ҳар дуам паҳлавони хуб аст, гӯштини хуб ҳам мегиранд. Ҳоло ҳар ду паҳлавон бубинед, дар ин ҷо Раҳимов Исроил хост пушти пой гузорад. Тимур Раҳимов ба бародари худ маслиҳат медиҳад. Исроил Раҳимов паҳлавони шаҳри Душанбе аст ва Улуғбек Тимур Раҳимов бошад бародари Тимур Раҳимов, паҳлавони шаҳри ноҳияи марказ аст. Дубора ин паҳлавонон даст ба гиребон мешаванд. Онҳо ҳам фурсат доранд. Раҳимов Исроил, Раҳимов Улуғбек. Шояд барои Улуғбек камтаре мушкил афтидааст. Шояд рақиб зиёдтар аст. Дар ин Тимур Раҳимов кафкӯбӣ мекунад ба хотири бародараш, ӯро маслиҳат медиҳад аз дуртар ва мехоҳад ки бародарро муваффақ бибинад. Хуб, Исроил Раҳимов ҳуҷумҳои навбати худро анҷом додани аст. Раҳимов Исроил дар пеш аст. Довари марказ ҳанӯз акнун як шидо барои ҳар ду паҳлавон нишон медиҳад. Ин аввалин шидо аст ки барои ин ҷуфт барои баромадан ба қисматҳои ниманиҳоӣ талош доранд. Ҳоло Улуғбек Темуров Раҳимов бибинед, барои ҳуҷум кардан дастро нагирифтааст, аммо барон мехоҳад ки аз ин пеш гузарад. Кор дар партер натиҷае надорад, на барои Исроил, на барои Улуғбек Раҳимов. Мубориза байни паҳлавонон идома меёбад. Ҳар ду паҳлавоне ки дар ин ҷо талош доранд барои баромадан ба қисматҳои ниманиҳоӣ, аксаран Исроил ҳоло бошад Улуғбек акнун имконияти хубтарро ба даст гирифтааст ва метавонад ки инҷо усулеро анҷом диҳад ва ба пеш равад. Як ҳолати дигар аз ҷониби Исроил Раҳимов буд, аммо баръакси ҳол Улуғбек Раҳимов ро самти дигар гардон. Голденско дар 4 дақиқа ҳеҷ маълум нагардид ки ки аз инҳо пурқувват аст. Як маротиба дигар Улуғбек. Ҳоло Тимур Раҳимов кори бародари худро шоиста медонад. Гаштаю баргашта Улуғбек Раҳимов кӯшишҳои хубро анҷом медиҳад. Ҳар навбате ки афтиш аст, аммо сад афсӯс ки натиҷае нест. Фақат афтишҳои бенатиҷа аст миёни паҳлавонони вазни то 90 кило. Ҳанӯз довари марказ нест, маҷбур мегардад ки барои паҳлавонон қарори худро барорад. Ҳоло шидои дуюмро барои Исроил Раҳимов нишон дод. Акнун як қадам Улуғбек Раҳимов пеш мегузарад. Дар ҳолати сеюм маротиба нишон дода шуда, пас рақобат ҷамъбаст мешавад ба суди Улуғбек Раҳимов. Улуғбекро бибинед, пой мегузорад пушти. Дар ин ҷо Исроил Раҳимов ҳам фаъол мешавад. Улуғбек бародари Тимур Раҳимовро назди табибон равон мекунанд. Дар ин ҷо бибинед, дубора ҳаракатҳои ҷолиби Исроил буд. Исроил мехост ки Улуғбекро паҳлӯ афтонад, аммо натавонист. Лоақал як паҳлӯ барои Исроил Раҳимов пирӯзӣ меовард. Дубора дӯстони азиз, аз навори зебои ин толори бошукӯҳи қасри теннис назар меафканем ва аз ҳунари Тимур ёдрас мешавем. Тимур Раҳимов як аз паҳлавоност ки ҷоизадори Гран При мусобиқоти гӯштини ҷудои ҷаҳонӣ аст. Тимур Раҳимов миёни ҷавонон дар қаҳрамони ҷаҳони ҷавонон хуб дурахшидааст. Ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳони гӯштини ҷудои ҷавонон мебошад ва ин паҳлавонест ки дар миқёси Ҷумҳурии Тоҷикистон рақиб надорад то ҳанӯз дар вазни ҷамъи 100 кило. Шакар Мамад Мирмамадов паҳлавони вазни то 100 кило ҷамъи 100 кило бар муқобили Тимур баромадааст. Дар гӯштини миллӣ ҳам баромад буд, аммо Тимур Раҳимовро шикаст дода буд. Хуб, ин навбат Тимур Раҳимов дар чемпионати имсола гӯштин намегирад, аммо Шакар Мамад Мирмамадов майли гӯштин гирифтан дорад. Ман барои шумо баъдтар мегӯям ки ин паҳлавон дар феҳристи вазни ҷамъи 100 кило аст, бояд гӯштин гирад. Ва дубора Улуғбек Раҳимов бармегардад ва рақобат давом мекунад. Як шидои дигар дар ин ҷо Исроил Раҳимовро тарки майдон кард ва Улуғбек Раҳимов ба давраҳои минбаъда роҳ ёфт. На, дар вазни ҷамъи 100 кило мо Шакармамад Мирмаҳмадовро мебинем. Дар вазни ҷамъи 100 кило мо Хуршед Маҷидовро мебинем. Ин паҳлавони сангинвазни тоҷик дар вазни ҷамъи 100 кило гӯштин мегирад. Акнун довари марказ иваз мешавад. Яке аз паҳлавонони номдори кишвар ба майдон мебарояд. Ҷаҳонгир Маҷидов бар муқобили Муҳаммаддиев Раҷабалӣ. Раҷабалӣ Муҳаммадиев паҳлавони пироҳани сафед пӯшида аз Душанбе аст, бар муқобили Ҷаҳонгир Маҷидов мебарояд. Ҷаҳонгир Маҷидов бар муқобили ин паҳлавон барои баромадани қисмати нима ниҳоӣ, агар дар ҳолати касе аз ин паҳлавонон муваффақ шавад, пас бо Улуғбек Раҳимов гӯштин мегирад. Ҷаҳонгир Маҷидов паҳлавони то 81 кило қаблан гӯштин мегирифт, ҳоло дар вазни 90 кило рафтааст ин паҳлавони шинохтаи кишвар. Барои ҳарду паҳлавон шидо додан. Шумораи шидоҳои Раҷабалӣ Муҳаммадиев 2 аст ва Ҷаҳонгир Маҷидов бошад 1 шидо дорад. Ҳоло акнун ин паҳлавони шинохтаи тоҷик Ҷаҳонгир Маҷидов дасти чапи рақибро пайдо кардааст ва барои пайдо кардани дасти рост кӯшиш дорад. Ҷаҳонгир бубинед, хеле олӣ акнун дастро доштааст. Барои иҷро кардани усулҳо низ камар мебандад, вале рақиб майли гӯштин гирифта надорад. Раҷабалӣ Муҳаммадиев паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи шаҳри Душанбе каме аз дидор даст фишорӣ кард, дасткашӣ кард ва Ҷаҳонгир бошад ба пеш мегузарад. Ҳуҷумҳои Ҷаҳонгир хеле зиёд ҳастанд. Рақибро доимо аз маркази майдон дур мебарад ва ин метавонад ки барои инҷо мураббӣ Ҷаҳонгир Маҷидов, мураббии эронӣ аст, маслиҳат медиҳад. Ато Аббос лаҳзаи рӯи навор буд. Анамин аст Ато Аббос. 8 сол миёни наврасон, 11 сол миёни наврасон, 8 сол миёни ҷавонон дар Эрон ба ҳайси мураббӣ ва ҳамчунин ба ҳайси сармураббӣ кор кардааст. Ҳоло бошад дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси мураббӣ кор мекунад. Бубинед, рақиб ҳуҷум кард бар муқобили ӯ. Набарди Ҷаҳонгир низ зиёдтар аст. Ато Аббос барои Ҷаҳонгир Маҷидов муроҷиат мекунад. Шакли хуби гӯштингириро идома деҳ. Пас шакли дуруст. Хоб, акнун кансорки маки ва ҳамин тариқ Ҷаҳонгир Маҷидов ба давраҳои минбаъда роҳ ёфт. Комрон Карликов бармегардад, дӯстони азиз, бо Сабрулло Ҳикматуллоев, паҳлавони пироҳани сафедпӯшшуда. Комрон Карликов дубора барои пайдо кардани мақоми худ, барои пайдо кардани баромадан ба ин қисмати ниманиҳоӣ бо ин Сабрулло китф ба китф мубориза мебарад. Рауф Ҳикматов паҳло нишастааст барои Комрон Карликов ва Сайф Сабрулло Ҳикматуллоев. Ҳоло бубинед, Комрон Карликов акнун камари рақибро доштааст, ба ҳуҷум дар ҳол бояд гузорад. Сабрулло бошад, Ҳикматуллоев аз ин хатар, аз ин ҳаракатҳои Карликов хатар доштанашро эмин медорад худро. Дар ин ҷо Рауф Ҳикматов лаҳзаи рӯи навор, ин мураббӣ ҷавон, мураббӣ бисёр пураистеъдод аз мактаби варзишӣ намудҳои гӯштин, ҳоло манеҷ мегӯянд, аз дар он ҷо шогирдони хубро тарбия кардааст ва маслиҳат медиҳад барои шогирд, махсусан барои Сабрулло Ҳикматуллоев, шакли дурусти гӯштин гирифтанро. Барои Комрон Карликов ду шидо нишон доданд, барои Сабрулло Ҳикматуллоев бошад як шидо. Бояд Комрон Карликов шакли гӯштинашро дигар кунад, ба пеш гузорад, вагарна бо ин шидои сеюм пас бохт аст барои ӯ. Акнун Комрон Карликов Сабрулло низ доштааст. Бубинед, барои пайдо кардани гиребон Комрон Карликов рақибро ба самти дигар ҳаво додани аст ва рақиб хеле ҷолибтар ва худ меафтад. Ин иштибоҳи Комрон Карликов буд, дӯстони азиз, ва ҳамин тариқ Сабрулло ба қисмати ниманиҳоӣ мебарояд. Сабрулло Ҳикматуллоев, бубинед, ҳолати такрорро бубинед. Комрон Карликов хост рақибро самти дигар ҳаво диҳад, аммо худ сад афсӯс ки зери партофти худ қарор гирифт ва ҳамин тариқ ба қисматҳои ниманиҳоӣ роҳ ёфт.